Эй, салом алейкум, мардум! Салом ба бародарои тоҷик, бародарои ғариб, мардуме, ки дар ин ними шавӣ хов надорен. Чӣ ҳол дорен? Чӣ ба хов намерен? Ранги ман борӣ дар корен, ки хов надорен. Салом, салом, ва алайкум бар салом. Хоб, дӯстони азизу арҷманди ман, чӣ ҳол дорен? Апа? Намҷӣ? А? А, намҷӣ? Тамом, тамом. Салом алейкум. Мусулмонон, мусулмонон. Ва алейкум ассалом. Салом аз Панҷакенти бостонӣ. Мардуми Панҷакенти бостон, чӣ ҳол дорен? Салом, додарҷонам. Ва алейкум ассалом. Апа, хов надорӣ худат? Соат чандай шумода? Мода соат 23:25. Кино сар шид. Кинои чӣ? Салом аз Роғун. Ва алейкум ассалом, мардуми Роғун, чӣ ҳол доред? Хуби, тинҷин? Салом алейкум ҳама каса. Салом, акаҷон, беҳтарин инсон ҳастен. Зинда бошен. Метрои Купчино работаем. Приморский работаем. Метро Приморский работаем. Зинда бошӣ. Салом алейк, ака Исмоил, сози хуби мантура аксия кади, ҳамура 300 мекадиш, бовар кун, савоб мегирифтӣ. 300 буд, нав 330 сумш кардем. Салом, акаҷон, нашод гражданини Россия гап занед, теҷикӣ рафта мешава? Бале. Салом аз бачаҳои Вахш, мардуми Вахш, зинда бошед. Раҳмат, шумо созен, ака? Алҳамдулиллоҳ. Беҳтарин инсони Исмоил, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Хоб, мода соат 7-и саҳарай. Ваҳ, шумо дар куҷое, ки соат 7-и саҳарай? Шумо дар кадом шаҳре? Ман ира мешиносам. Навистай. Ман туро намешиносам. Ҳа-ҳа-ҳа. Мега, ришта чӣ ба трошди пароша? Пароша натрошда, ами ришам худаш ами ҷош рехтай. Парош камкамакиш рехтай, барои ай хеле чиза. Набуд, то есть аввал набуд, кам кам буромада буд, бо рехтай, намедонам. Қай оли мебуро оста буд. Ака, бо хӯрдан та успеть накардем. Не, аввал хӯрдум, шудум, сер кардам, баъд омадам эфир. Паспорти сурх дорум, загранша надорум, намедонам дар ин масъала. Салом аз мардуми Симиганҷи бостонӣ. Сози хуби, корот созай, ташкилира тоқа хӯрдисай. Саломат бошед, саломат бошед, мардуми Симиганҷ, зинда бошед. Ака, бошӣ, шуморам бошед. Ягон хӯрок зиёдтӣ накарда, Исмоил, ҳичи нахӯрдеси, братан. Ман авқоти зиёдтӣ намехӯрам. Қай мехӯрам, баъзан вақт мехӯрам, лекин не. Сағирои Ваҳдат меган, ҳама наркалан меган, рост боша, бале. Брат, ба пеш, ба пеш. Ака, ба пеш, ба пеш. Ака, билет дорен? Бале, дорем. Барои билет дар WhatsApp нависонем. WhatsApp, WhatsApp. Зиндагӣ мегузарад, мо ҳама мегузарем. Салом ай мардуми Дарвоз. О, ҳамкурс, чӣ ҳол дорӣ? Э, ту хоб надорӣ? Не, охи шумо хоб надоред? Ман хов надорам, шуморам хов надоред? Э, бача, сабусот ку, сабус чи ай? Муслим Бобоев, сабус ча доб намекунӣ, ака, гап занем. Бародаро, ссылкара дар Телеграм мепартом, кадометон желание суҳбат кардан дошта бошед, ай Телеграм дуроин, ссылкара ай Телеграм гирен, дуроин, суҳбат кунем. Роӣ кардум ссылка ра, дар Телеграм роӣ кардум. Зиман ранҷидаи, нависонда, зиман ранҷидаи, сайёди ҳуши ман кӣ хоҳад шуд, калиди қулфи лабҳои хамӯши ман кӣ хоҳад шуд? Салом, бачаҳои одилӣ, бачаҳои дилӣ, зинда бошӣ. Ҳамун сага нақл кун, метро даромад, бо биромад. Вай, қиссаи сага ман намедонам, қиссаи сага дига одам медонам. Алё, ва алайкум вассалом. Прямой эфир и навистам, ки акалион ҷавоб надодӣ. Гӯш дорум, чӣ нависондӣ? Гуфтам, ака, билет дорем. Билет дорум дар Ватсап, билет дорум дар Ватсап. Нависон, бародар, пагаҳ нависон. Ака, ман ҳоли прямой эфир сар додум, дар ин прямой эфир дида гуфта наметавонам. Не, ман барои чӣ гуфтам, ки мақсад бошад, пагаҳ. Ҳаста, ҳаста, ман любое время ҳаста. Занг зан, пага мебинам, мегам така. Ман Питер, метро Ломоносова, рӯзи чорум бояд равам, акаҷон. Гап нест, навис, пага мебинем, мегем та. Худо хоҳад. Гап нест, ака. Хайна шаб, акаҷон, пага менависам, бафаҳмам чико кардам. Майлиш, гап нест. Ака Исмоил, мара молодец гӯяд, нависта. Шумо молодец, Илҳом. Билети ҳаҷ чанд сум боша? Через фирма ё ки хитон прямой гирифта рафтанен? Чой, фитобочка, массаж надорен? Дорум, ҳама чӣ дорум. Э, ака Исмоил, ба пеш, зинда бошен, мардум. Салом алайкум ва раҳматуллоҳи баракату, Алло нигаҳбонтон боша. Шербачаҳои ғариб, зинда бошен, мардуми ғариб. Салом ай Муъминобод, чилдухтарон, мардуми Муъминобод, зинда бошен. Ман дар граница и Япония, соат 7-и саҳар. Ве, ту дар ӯ Япония чӣ мекоӣ? Кай рафтӣ уҷа? Чӣ да рафтӣ уҷа? Чӣ хеле рафтӣ уҷа? Барои чӣ рафтӣ уҷа? Қати кӣ рафтӣ уҷа? Яке бура чанд савол дод. Исмоил, брат, перфоратор мехарам, нависонда. Мехарӣ? Не, намехарам. Хоб, салом алейкум, брат мой, зинда бошӣ, братҷон. Чӣ, кӣ ҳастӣ? Саломат бошӣ. Мешиносӣ ира? Не. Салом ай Сургуд, ака. Салом ай Сургуд, мардуми. Ака Исмоил, зангтон занум, осқолӣ рафтагитонро нақл мекунен то осқолӣ. Дуздӣ, нависонда. Не, дузд нестам. Дил ба ин дунё мабанд, дунёи фонӣ безарар. Не, дар шаҳри Кемерово мегӯм. Овозат хубай, брат, якта бихон. Бародаро, ман ҳофиз нестам, охи ҳамин шумо мана оста оста ҳофиз кардем, оста оста мана ҳофиз карден шумо. Саломат бошен, ҳама каса. Салом алейкум, тағай Исмоил, аз шаҳраки Роғун. Ман шербачаҳои Роғун, зинда боше, мардуми Роғун. Брат, Ваҳдат ай куҷо ши? Ай Симиганд. Ака Исмоил, акай Расула салом гур. Расул дар Тоҷикистон ай. Салом алейкум, ака Исмоил. Ва алейкум бассалом. Салом алейкум, ака Исмоил, шумо ҳамроҳи оилатон? Не, не, худам тоқам. Япония дуздӣ рафта. Ака, нос намекаше? Не, намекашем. Салом аз шаҳри Кемерово. Кемерово, зинда бошед. Через фирма, ака, через фирма. Номрои ҳамун фирмара дар Ютубум видео карда мондагӣ ман. Ҳамун номерда занг занен, ҳамаша мефаҳмонатон, кай мерен, чанд сумай, нархош, ҳамаша мегӯян. Ака, падартонта раҳмат ба тарбия кардагӣ. Саломат бошен, зинда бошен. Ай Фириштӣ ягон каса мешиноси, ака? О, мешиносум, ай Фириштӣ ҳам чанд каса мешиносум. Исмоил, брат, манту акция карди, чойша бепул накарди ку? Чой ҳама вақт бепулай, бародар. Чоя бизан, шоҳписар, тоза шавад мағзи сар. Салом аз номи бачаҳои Ваҳдат аз Лондон, мардуми Лондон. Лондон дурай, ки ман саломат бикунам, як даста гуле баста равонат бикунам, як даста гуле баста, яке нобаста, як даста гуле як баста, яке нобаста, коғаз ба дарунам ай паёмат бикунам. Чӣ хел будром трансляция, нависондай. Ссылка и прямой эфир дар шабакаи Телеграми ман партуфтага, дуроен, через аму ссылка биёен, суҳбат мекунем. Маззаб нест? Не, маззам гурехта. Касал ҳаст, шер. Бачаҳои Зироғун дар Питер ҳастай. О, бачаҳои Роғун бисёранд иҷада, иҷада бачаҳои Роғунам бисёранд. Исмоил, сози хуби, саломатӣ хуба, инсони бераҳм, зинда бошӣ. Расул дар Москва қарор барвақт омад. Не, дигар Расула мега. Ака, салом, ай Раҳатӣ, мардуми Раҳатӣ зинда боше. Хоб парид, раҳмат, брат, зинда бошӣ. Нигоҳ, шоир чӣ мега: «Дило, назди касе биншин, дило, назди касе биншин, ки аз дилҳо хабар дорад. Ба зери он дарахте рав, ки ӯ гулҳои тар дорад. Дар ин бозори атторон марав ҳар сӯ чӯ бекорон. Ба дукони касе биншин, ки дар дукон шакар дорад. Ба ҳар деке ки меҷӯшад маёвар косаву маншин». Маншин гуфта, кавлеза мегӯянд, чӯбчара, қошиқа яъне. Мега: «Ба ҳар деге ки меҷӯшад маёвар косаву маншин, ки ҳар деке ки меҷӯшад, дарун чизи дигар дорад. Бинолаи булбули дастон ба зери нолаи мастон, миёни сахраву хоро асар дорад, асар дорад. Чароғ аст ин дили бедор, ба зери доманаш медор. Аз ин боду ҳаво бигзар, ҳавояш шӯру шар дорад. Чӣ ту аз бод бигзаштӣ, муқими чашмае гаштӣ, ҳарифи ҳамдаме гаштӣ, ки обе бар ҷигар дорад. Чу обат бар ҷигар бошад, дарахти сабзро монӣ, ки мева нав диҳад доим, дарун даруни дил сафар дорад». Фаҳмидед маъноша? Маънои ин шеъра хеле одаме ки фаҳма, маънои шеъра хеле одаме ки фаҳма. Исмоил, як рӯз дар кафе чишта будум, таваққои чӯбита кофтеста буди, ёфтишон ба о ёфтум шуна. Силтавхонаи Сабур нависта касе. Э, ношигрӣ, ам силтавхонатон охи айба намедони, ина митари менависани мири. Ба Ҳофиз ману бародарам мехона нависта. Гап нест, зинда боше мардуми Исфараи бостонӣ. Мега, кафет рафтем, бе настроение будӣ. Ин як як бе настроение мешам охи. Расули бачаи мачистре мега, да Симиган. Не, ин ай Симиган нест, аи дига одамаи. Расул да ҳамҷа мо я Абдурасул дорем, қассоб, авая мега. Созие шоир нависа меша. Аюб ҳози видеот кадай нависта. Кадом Аюб? Аюби кав Шариша мешиноси? Ай кулоби ай пеш Шариш кӣ боша? Шариш, Шариш, Шариш. Ака Исмоил, шумо ай киҷо мешавед? Ман аз шаҳри Ваҳдат, аз деҳаи Симигант. Исмоил бародар, номерои тел парто, илтимос: +7 952 225 69 33, ватсап да нависон. Хоб, аки Исмоил, чӯба иқа бемаъне мехонӣ? Чира бемаъне мехонам? Хаста набошӣ, додарҷон, Худованд нигаҳдорут бошад. Апа, нагуфтӣ, уҷада чӣ мековӣ? Кай рафтӣ, барои чӣ рафтӣ? Салому алайкум, Исмоил, пекарня ра фурӯхтӣ? Не, не, харидорӣ. Овозат хаста набошад, бародар. Таға, як савол доштум. Мегӯям, 20-25 патент 20 000 меша, намедонам, рости гап. Мардак бори аз фанни адабиёт чандар чӣ нахон, ки Аюб дар борат бо видео мекунад. Э, гум кунӣ навая. Салом алейкум, пекарня ра фурӯхтан? Не, нафурӯхтан. Шарифа мешиносӣ? Не. Салом ба ҳама. Ака Исмоил, репам метавонӣ хонда як саро? Шаҳри Ваҳдат меши? Бале, аз шаҳри Ваҳдат. Ранги Қутбиддин Зарифӣ хондести, ранги Ҳамроқулу бардин. 8000 қарз те, залог як перфоратор залог мемона. Бале, кал видеот када. Э, хай, мон кардан гира охи. Айрегар Нуриддини эшони чӣ? Эшон мешиноси? Не, ай Суфиён қариб. Зинда боше, Исмоил. Ҳаҷи умра аз Теҷаке чанд сумай? Ҳамун номерда занг занен, айму худаш пурсен. Ман ҳаҷ рӯӣ намекунам охи, ман просто рекламаш карагим. Чӣ саволе дорен дар бораи худаш, ай худаш пурсен. Ака Исмоил, билети Ӯзбекистон чанд сум шуда? Барои билет пагоҳ занг занен, мебинам ҳаматона, билета нархша гап мезанам. Салом, Қурғонтепа, мардуми Қурғонтепа, зинда бошӣ. Нависонда ки: «Эй писар, бо дӯстон хизмат кунӣ, миннат макун. Душманатро ҳам миёни халқ беҳурмат макун. Мурро ҳам заррае дониста озоре мадеҳ. Як нафас ҳам аз сари худ дур ин ҳикмат макун. Давлати беинтиҳо бошад ба одам сиҳатӣ. Аз пайи давлат матозу ҷамъу ғум давлат макун. Гуфт устодам: ба толеу саодат то расӣ, ҳеҷ бо ҳамсуҳбати бад баъд аз ин суҳбат макун. Эй сарат аз санг бодо сахттар дар зиндагӣ, бо дили нозук ту бар сангдилӣ одат макун. Рӯ магардон аз забони модарии ноби худ, носипосӣ ҳеҷ гаҳ бар халқу бар миллат макун. Дидем, чӣ гуфтай, гапҳои зур гуфтай. Ака, хоб надорӣ? Не, хоб надорам, ака. Қурутобхунри ранги каду шуда. Салом, қори маъруф, чӣ шид, ака? Ҳичи, ҳичи. Дил аз назари ту зодаи кашонаи моро ҳам хона. Хай, шер барои ошиқо будай, шер, шерои ошиқӣ будай. Ваё кияй ошиқ дамҷа? Ошиқо шумо дамҷа? И эфирои ман соф иними бародарое ки ранги худм синну солшон ба ҷои расидагию ай ишқу ошиқӣ безор шудаган, аваё медроянд. И эфирои ман ягон поколение ёш намедро. Пацано гуфтиу гапо эфирои ман да интереса надорам. Оё да ҳамун реп бошаву ягон батл бошаву ягон гапои иним хеле ошиқӣ пошиқӣ боша, не. Акаҷон, як видео барои билет кунен. Паго чанд сума, чӣ хел нарх наваҳам? Гап не, Исмоил Аюб, бо турам буз бировард. Ҳамаи блогерои тоҷика буз бировар. Ҳоли продуктаи генерал неда менависам, мега. О, ман чӣ бадиш кардам? Кай видео карай? Мана барои чӣ видео карай? Ми шумо девонаи чин? Нахобай, мана видео кара боша. Э, паат девонай вай. Салом алейкум, ма поколение ёшум. Исмоил, ҳамун пекарниро бихарем, чӣ хел? Вай пекарни тоқара намефурӯша, ҳамаша мефурӯшанд. Вай ҳамаша мефурӯшад, я пекарни тоқара не. Не, видео накарай, видео накарай. Исмоил, якта барои ватан бихон. Гап нест, одами простой намонда, яка байт нахон, просто не надо, не надо, не надо, брат. Видеои доруҳота напартофтӣ ку, охи вақт нашуда. Салом алейкум, ма поколение ёшум, поколение Пепси Кола. Зинда бошӣ, рост гуфти, яка. Салом аз дои бачаҳои масчо аз Англия. Зинда боша. Ҳамин худат мепурса, ки видео кунам ё не, ҳамуро гӯ. Алло, алло, ака Исмоил, чанд зан дорӣ? Мегӯм, якта. Дурӯғ мегӯянд туро. Алло, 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 овоз нест, голос нету у тебя, у тебя голос нету. Алло, не слышно. Ошиқ ма ҷинадло, ошиқи қурутобхонӣ шумо шудам. Поколение памперс нависта касе. Не, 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 гапои ноҷо назанашам. Ваёрам рӯзе пир мешам, бо даёчон мезана ирӯзо. Салом, ака, динава видеоро дар историятон мондем, мӯйсафед дар Инстаграм. Раҳмат барои дастгирӣ, зинда бошӣ. Исмоил, як рӯз рафтем ошта, гап нест, тай повуру дада. Раҳмат, саломат бошӣ. Кӣ боша ин? Мана занг зад, ай занг зад, ман намегӯям ки. Салом, айноми шерои нари Кулоб. Ака Исмоил, сози, брати нарам моҷиронага. Салом алейкум, салом алейкум. Алло, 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 э, не слышно. Алло, ты кто такой? Ты кто такой? Алло, тебя вообще не слышно, ты кто такой? Як москвич ҳава дора, ава ягу доверота те додар, ватсап те илтимос. +7 952 225 69 33, номрои ватсап ма. Исмоил, салом алейкум. Шербашо, иншоалло дар прямой эфир аюби аюб. Ахора накунеша. Исмоил, ягон бор дар помидор дизит қапидагитан кӯдакида? Не, помидор дизим да не, арматур дизим да қапидагиам. Акаҷон, шумо ҳамноми падари ман, зинда бошед. Блогеро, шумо айн брат ёд гирен. Ай ки айн брат кӣ боша? Айн брат. Ака Исмоил, чиста мнение хита оиди корхонаи Сабур бигӯен, илтимос. Э, нӯшигирӣ ҳамун корхона шава, илоҳи нам ҳамун корхона дар гира, илоҳи нам ҳамун корхона да ҳама ҳамун кору боршон сӯза рава. Безор мон кардем қати ҳамун видеои Сабуру, қати ҳамун корхони Сабуру. Дирни Ютуб медрои корхони Сабур, Инстаграм медрои корхони Сабур, клиентҳо корхона мебиёянд, чақчақ мекунанд айбори корхони Сабур. Алло, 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 у тебя звук нету. Ҷунайло, чӣ ба саволҳои мара ҷавоб наметӣ? Номерои ака дар эфир наметавонам дода. Ака, дар эфир чӣ хел номри метиҳам да худо? Ранги лангари русиро гап. Салом алейкум, папа, я тебе э бачаи касе папагӯӣ дадровад. Ба ёдат ҳаст, карантин буд, як видеода мемурум гуфта гиря карда будӣ? Ман дар каналам партофтум, зора кадӣ, ба ай каналам закрытый профил мондагим. Ватсапта бугу, партомта бин. Дидагиуму видеора, бисёр кори нақс карди. Ҳамн видеора дар каналат монди, беҳад раҳмат гуфтанта, азор раҳмат. Очама қариб дилаш зада мурда буд ба ҳамеди ҳамн видеора ту дар каналат мондагӣ. Наход ҷавонмард, як бародари тоҷики худаш дар ҳолати беморӣ касал меша, бемор меша, шумо мегирен ва съёмка мекунен, дар интернет мепартоен. Ҳамин айрӯи ҷавонмардия. О, соҳиб, чо карӣ? О, лабай, ҳеч не, чо карӣ? Вай рейс ба ним саати парвоз мондана изменить шудагия, билета продажа да мондагӣ неста, натонистагиам продажа кара. Рейс просто изменить шудагия, дата полёташ. Охи, ним саат ба регистрация саршавӣ изменить шудагия, ӯро ягон кор кара намешава. Унумуҷа любой кассаи ҳамон аэропорта дуро рав, пурс, меганта. О, по-любому обменшам платный, возвратшам платный. Уже билет қимат шудагия, пули бисёр метиҳӣ. Айвай накуналиш, вай хуба. О, просто билет уже қимат шудагия, ин нарх хати дига билет намеёбӣ, ба худо. Билетҳо ҳамаш қимат шудан, ҳама ҷо. Э, не, аниқай, бародари, чизе уна дуро ҳамҷа. Вай просто 50 фоизи билет продажа дарафтагӣ нест. Самолёта холӣ роҳӣ кара наметавонанд ку охи, изменить караганша. Баъзан вақт хай холӣ роҳӣ мекунану, баъзан вақт не, изменение дата полёт караган. Зинда бошед. Давай, эфир дамдуро, эфир тамошо ку, зиқит мепалад. Бачако рафтиян аэропорт, билетшон изменить шудай, дата полёт шали шудай, ава як гавзи. Хоб, ранги лангари русӣ гап задӣ, зинда боше. Ҷунайдло, чӣ ба саволи мара ҷавоб наметӣ? Ҷавоб додум ку. Фиреб карантин, ростша бугӯ, фиреб караниятан, ростша бугӯ. Неки очай гап задӣ, шербача, зинда бошӣ. Салом, омин. Чӣ хурдаста, Исмоил? Хурдум, қуртов хурдум, як тавақ қуртова пачондум, ба эфира сар додум. Ҳар рӯз эфирда мехӯрдум, ҷангу мекардам. Ваҳ, бо ба ҷои раҳматай ҳам, брат, ман ай куҷо медонам? Охи, мондан дар кор неста ҳами чиз. Чӣ хел ман раҳмат гум? Ту видеоро парфти, қариб дил пили очи ман зад мур. Як барбари Тоҷикистону видеоро ай канали ту скачать каран, гирифтан, дар каналошон мондан. Гуфти ӯ гапо, бо ман зорат кардагим, ки видеоро гир, удалить ки, ай каналат гир, удалить ки гуфта, зора кардагим, та илтимос кардагим, та бо ки э бародарам, видеои мана удалить кун. Ай, биё, гузашта гузашт, рафт. Гуфти ӯ гапо, ба гузашта салавот. Ман дар дилм гирифтагӣ нестам чизоро. Аллоҳ худаш, Аллоҳ худаш подоши ҳар хубиву бадие, ки дар зиндагӣ кардагиам, метиҳад, ҳам дар ин дунё, ҳам дар ӯ дунё. Ака, шумо чанд қа одами шӯхен, ягон анекдот ё афандӣ нақл кун. Гап нест, ҳамун Аюба ҷо чош карди, кокс мондику. Сабурам салома. Аммо склади Сабурда бригадир намеша? Э, не, астағфирулло, ман алҳамдулилла, Қуръон соза. Ягон бор дар стакан, э ҳа, дар стаканбозӣ Алик Малик ҳам қа бой додагим, ки як бор ҳамин конкретно бой додагим, ҳам қа гиря карагим, бо пулома додагӣ нестан, задагиан, сир карагиан. Хона омадам, хона да очама. Ҳамон вақт дурӯғ гуфта будам, гуфтам, ки милисаҳо ҳамаро задан, шатақати ҳама дар даруни дайра ова кишид, рафт. Чанд қайбан гузашт, калон шудам, ба очама гуфтам, ки оча, ҳамонҷа ман дар кружкабозӣ бой дода будам. Хоб, ягон кас мошин қатӣ намера. Мошин қатӣ дина як одам занг зада буд, гуфта буд, мошин қатӣ мерам, уже одамоша гирифт. Хоб, где вы СПБ? Аз Ховалинг рафтани. Зинда боше. Бигузашт, ба гузашта салавот, брат. Мо да ягон кас бадӣ нахостам, намехоҳам, брат, да дил нагир, обод боше. Э, не, дар дил намегирам, бародар. Ман ӯ чизе ки буд, вай аллакай дар интернет пуррай, бародар, ӯ видео дар ҳама ҷо ҳаста. Просто ҳамунҷа ҳамун кадоме ҳамун видеоро дар каналош партофт, кори хуб накарда, айрӯи ҷавонмардӣ нест. Нигоҳ кун, прикинь, фарзанди ту бемор, ай дар ҳолати карантин, беморӣ коронавируса, худат медони, чӣ хеле буд. Дар ҳамун ҳолат бемор, ай ҳами дар ҳолате ки худаш медонад, худо, як одами дига съёмкаш мекунад, дар интернет мепартои. Хуб нест, да, брат, чиз. Эхай, дафш кун, биё, ҳамин чизоро да ёдам набиёр, настроение вайрон меша. Гуфти ҳамун гапо, ҳамун касал бо да ёдам мезанам. Худованд душмани касаву касал нишона диҳед. Як рӯзои вазбине буд, гузарондем. Худованд, тоба, худоҷон, аҳ, дигаву касала набиёрад. Бачаҳои 33, зинда бошед. Исмоил додарҷон, қатил момаҷон, шину хез накун, худат бачаи хуб, бародарам, гапи зиёдтӣ назанед. Брат, кай биём ужин? Любой рӯз ужинда биё. Ты кто такой? Особенное уважение, Костя, всегда Таджикистан вперед. Мы тоже посмотрим эфир. Зинда бошим. Э, Мухибулло, не надо так разговаривать, ты чё? Я не знаю, кто такой это Костя. Ты кто такой? У тебя голос нету вообще. Салому алейкум, соз, хуб, ака, саломатият соз, ака. Короче, ду билет дар кор буда, ҳамун числои 15-ам, 16-ами декабра медидем, Внуково, Ташкент ё ки, ака, Жуковский, Ташкент. Мақсад, кадомаш арзона, ҳамуша гап зан, ака. Бародари азиз, ози ман дар прямой эфир шиштагиам. Ин рӯз ман дар прямой эфир намедонам то кай мешинам. Барои билет пагаҳ, бародарҷон, пагаҳ нависон, иншааллоҳ, мебинам билета, пага чақчақ мекунем, нарх навош ҳамаша гавд мезанам. Ман дар эфир шиштагиам, бародарҷон. Салом алейкум, Исмоилҷон, шери нари, бародар Исмоилҷон, ба хотири Алло, дӯст, саломат бошӣ. Салом алейкум. Ты кто такой? Я Исмаил аз Симиганҷ. Акаи худораҳматӣ Содиқа мешиносӣ? Сварщик буд. Содиқ сварщик? Не, рости гап, намедонам. Салом алейкум. Масъалаи Фаррух да ягон маъруф да ягон пешравӣ шид, иншоалло? Намедонам, гап назадам қатиш. Исмоил, ҷӯйбодон ба пеш, гӯ, ҷӯйбодон ба пеш. Салом алейкум, Исмоил бародар. Рост, аз соли карантин худованд паноҳ тия, бениҳоят соли вазбин буд. Бале. Шери нар, ҳозир чӣ оя скидка дар авқото срочно? Ҳоли намондам ягон чи скидка. Ҷавоб дод, надоди, шод. Чӣ ҷавоб тиём охи? Не, ягон ка Алик Алиев, бас кунен ҳами ҷангандозиро, бародарҷон. Ака, ҳами ҷангандозӣ, хабарбараку хабарбиёрак, ина ба ин шӯр дохтан, шумо да чӣ мераса охи? Ҳами шумо да ягон кас мебирора, ягон сум пул метия ҳами коротон? На, дурӯғара дар ин инҷа нависондаси. Ҳоли ҳамон одам на видео кардай, на ҳичи. Ту дар ин инҷа нависондаеси, думбадум накардай, на видео кардай, на ҳичи. Охи, биё, бас кунен. Исмоил, ҳама рамон ай Дӯстмурод Али бигин. Бимон, ман мираму ту дар амон бошӣ. Эй, хеле набуда, сарш хато кардам. Бимон, ман сӯзаму ту дар амон бошӣ. Бимон, ман мираму ту ҷовидон бошӣ. Бимон, ҳар лаҳза чанги номуродиҳо ба рухсорам хати ожанг бигзорад. Бимон, ишқи ту чун захми фиғони дил. Маро ҳар лаҳзаву ҳар рӯз озора. Бимон ишқи ту чун захми фиғони дил, маро ҳар лаҳзаву ҳар рӯз озора. Исмоил, аз Лоиқ Шералӣ ягон мисра шеър хон. Медонӣ? Не, намедонам. Билет чанд шуд, ака? Срочно, ака, болоро бин. Болоро чӣ гап бошад? Боло, болоро срочно бинависон. Боло да ҷанҷол рафтса чӣ? Э, бача, боло да чӣ гапа? Ягон зан ҳами тира мебинам, хӯрданита морам пурхӯр шидем. Боши, не ки шери нари таҷике ба пеш. Зинда боши, ҳазор раҳмат. Хело дар боло касе задиям. Девона шудӣ ё девона? Девона манам, девона манам, халқи ҷаҳон медонам, девона манам. Я репи раҳвадӣ ралика бухор, ралика ту изо намекашӣ. Субҳоналлоҳ. Саидамир Исоев, Аллоҳ ҳидоятат кунад, бародар, манам ҳидоят кунам. Қурутобхонаам дар метрои Приморск. Як бор, илтимос, аксияи қурутоб кун, мувофиқи талаби подписчико. Гап нест, ака, нахон гапоша, ҷанг медоданд шуморо. Ҳамиқа блогер созам, ман бисёр тамошо менам видеотон, ака. Зинда бошӣ. Як дутор роид кунам, ака? Наметавонам дутор зада. Исмоил, ҳамо Аюб э не ки шуморам қатъи ҳами Аюб безор айҷон кардед. Монен ҳами Аюбаву ҳами фалону фалон. Охӣ, э, некем шумо, ба худо, мардуми худмо чахидиян. Ами як фели ами иними ҷангандозӣ, иними чи чи даиҷа. Ман як гап гум, гапа кашам баранда вай оли бо пага эфири Аюб дадуро ҳама янам ино да ҳамҷо менависанд: э, Исмоили хеле гуфт, э, фалони хеле. Ина ба ин ҷанг меандозанд, ина ба ин. Эй, ба худо, ин характертона шумо ай ки ҷо ёд гирифтагиед? Э, гузаштҳои мо хеле феъл надоштан. Охи, ай ба э, э, вой, э, чашм паридестай, бо чашм паридестай, чашми ростамай паридестай. Таҷикистон вперёд! Оли ҳами Костяро удалить кунем. Чё-то и Костя бисёр слишком бад гузарон. Девонаи чия? Аз Рӯдакӣ хатия медонӣ? Бале. Салом, бародар, билет чанд шуд? Ака, ай парда Қосим бихон. Зинда бошен, хоби хуш мода. Бале, аксияи қурутоб кай меша? Иншаалло, рӯзои наздик. Исмоил, ҳама маъруфа бугӯ, кабинети 14 нест, салони Тойота кушоя. Эй, баъд шумо мард. Ака Исмоил, ку нашуд бизнес гапзан. Чанд сум қати бизнес карда мешавад, бародар? Бизнеса сар кардан ай хитон вобастагӣ дорад. Ҳамон қадар вложение бисёр боша, ҳамон қадар фоидаи хуб ба даст мебиёрӣ. Фаҳмидӣ, бародар? Нигоҳ кун, первый очередь бизнесда идея, идея бояд дошта бошӣ. Идея, чӣ кор кунам, идеяи хуб дошта бошӣ бояд, якум. Дуюм, баъд аз идея пул дошта бошӣ. Пул доштан дар сар кардани бизнес роли асосиро бозӣ мекунад, барое ки пул надошта бошӣ, бизнеса саркуниш қиндай, азоб мекашӣ, қарз мекунӣ, психикат вайрон мешавад, гӯе мушкилиёша дорад. Камтар пул дошта бошӣ, як. Баъд баъди пул доштан. Алё, о, о, дар эфирам газам. Ҳамун пагайнарам уралай. Тоҷик Душанбе пули калон метиҳем просто, брат. Ҳозир ман дар прямой эфирам, якумаш, дида наметавонам, дуюмаш, ки ҳамун телефони гуфтию гапо интернет дорум, дар прямой эфир истодага. Охи, и шумо дар ватсапам занг задаге. Ту дар ватсап нависон, ман ҳозир баъд аз прямой эфир мебурам, мебинам, гавтон мезанам, чиз аст нест, ҳамаша мегумтонам. Меша, нависон. Ҳозир додарма мегум, ҷавоб мегардонатам. Оли бе ман додарма имхе голос мекунам, мегум, ҷавобат метиҳад. Ту нависон, вай мебина, ҳамаша мегата. Хорошо? О, ту не нависон, голос наку, нависон, нависон, ман мегумша, мехонам. Нависон ту. Майда. Модарҷон, амо смси саҳобай ку, ҳамн бачаҳаке ки нав билетоша роӣ кардӣ, дар аэропорт ҳанӯзӣ. Смс явае бин, ҷавоб гардонша бин. Авая ман дар эфир шиштагим, намеша гав зада дида. Бин, ҷавоб гардонша ҳамаша. Хоб, чӣ ба тоҷик солша зиёд кардан? Кай мая фаша дига кабина 14 нур салон Тойота кушодагай. Қурутоб кай меша нависонда? Хай, дутор зада натони, равон зада натони, най равон хоҳаро дарои куная или ота дарои ки. Хай, зинда бошӣ, ака Исмоил. Билет гирифтан дар кора, бародаро, барои билет дар Ватсап нависонед. Исмоилҷон, ҳамдеҳаи туда фақат оромонаю насиҳатона гап задан мезеба. Ид дафъа гап занид назебиде сайта. Зинда бошӣ. Дурӯғ мегӯян нашод. Чоршанбе ман намедонам, бародар. Тоҷики тоҷдор, ту чӣ хеле тоҷики тоҷдори иҷа даромадаи чақчақ? Ту ба Саидмурод Давлатов боварӣ дорӣ, ки бизнесро мефаҳмам? О, мефаҳмам. Ака Исмоил, сози хуб, иншааллоҳ, кору борот созай. Худованд бозам маира зиёд додутия, илоҳим, омин, омин. Э, теҷаке, иҷа эфири политико нестай, иҷа эфири хурданакай, чақчақкунияй, эфирои гаптияй. Э, бача, аксия чӣ аксия аст? Нав хӯрда будам, чота кушна мондум. Я самбуса гирам, бе ман я самбуса гирам, мувофиқи талаб. Чӣ хелай самбуса да, чӣ хеле самбуса? Ман намегӯям, ки эй Саломат бошӣ, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Э, зинда бошӣ, гапат надорум, гапто надорум. Шербачаҳо, зинда бошен. Куҷо шуд смсотон? Алло, эй мардум, смсотон куҷо шуд? Ку нависонен ягон чӣ? Куҷо даен? Чӯ наменависонен? Чӣ хел шуд, смсо ҳама гум шуд? Нависондагиотон ман дар набаромадеса. Ку нависонен ягон чӣ? Ку нависонен ягон чи, мардум? Чӣ ба хел шудеса? Э, мардум, эфир да чӣ ба смс наомадест? Номи самбусаро гирифтем, смсо гум шуд. Чӣ хелӣ шуд? Иш, шумо самбуса мехӯрден, иқа хушрӯ буден, ошава. Салом аз бачаҳои Қабодиён. Э, мардуми Қабодиён, зинда бошен. Номерота те дая чӣ пурсумта? Номерон +7 952 225 69 33. Ба худо, ака Исмоил, як конкурс сар надода. Астағфириллоҳ. Э, бигзарам чун аз ҷаҳон, ёдам кунед. Э, бигзарам чун аз ҷаҳон, ёдам кунед бо дуое. Ҳолиам шера беём. Шера ман қарша ёфтум, ай ки ҷое даёдум зад. Ҳамин ҷои ман шодравон ҳастам. Салом алейкум. Салом айнои бачаҳои Ҷӯйбодом, мардуми Ҷӯйбодом, зинда бошен, мардуми Ҷӯйбодом ба пеш, зинда бошед, раҳмати калон. Салом алейкум. Салому алейкум, ака Исмоил. Ва алейкум ассалом. Сӯзи ака, хуби? Мешад, гашти майда майда шигра шигра. Бало, амрои моври, амрои моври бахин беховӣ. Ҳа? Мегум, амрои моври беховӣ, чӣ бало? О, инҷа нам ҷои кор да. Сайт да дромам, ака, сайт да дромадам, тасдиқ кардам, яду нависондумат. Дига ответ надоди, ака. Чӣ нависондӣ? Ягон такси нестай Москва бирем ватан. Нависондӣ, ҷавоб додум ку, гуфтум, ҳамин рӯз як мошин буд, одам ша гирифт уже. Ҳаминҷа нависондӣ дар бораи мошин, сразу ҷавоб гардондум, та гуфтум, як мошин буд, рафт, гуфтум ку. Надидум дига. Овозай, я овозай. Чиё Не, дорӣ? ама ҳайвон. Чӣ кор кардисӣ? Ман заводаем, ака. Як заводи пластмасс, нам хеле горшок. Горшок. Э, бача, горшок боше, қами подписчикои ман дар роҳӣ ки инҷа инҷа пад, эй, ами дуруни видеои мана нигоҳ ки, раҳри нишам қа бисёр аки аввал дақиқа горшок те пад ҳар ҷора ҷазир накна, баъд ҳайвон баъзеш ҷона мево медро, пад рост ҳамин дури комментариҳо да сар метия, ҳамара ҷазир кара. Сагое ки меран лавои ҷавол аввал ниндаме вардоранам. Баъд баъзеш ку вообще ақл надора, инами байни эфир да поён мекуна, мешина, мерина, мебро, мера. Ҳамун сагои наринаи девона шудан, ака. Иқа роӣ киша ҳамиҷа, эй, о, тревога шуд. Алло. Гӯш кетам, ака. Мегум, ранги тревога шуд, чӣ хеле шуд? Ҳамин завод калон ай, ба ҳамун хотир, ака, овоз бисёр ай. Аа. Боб, мана хиёл кардам, шинохтам, тревога додан ки дави Исмоил омад. Не, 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 ака, тревога нест, ай завод аст, як худо дорог накунад, 50-60 та мошин ай, ҳар як мошини чандор овоз. Ина одам нависонда ки мошин ай кара метавонӣ, ман худам то қавм мега, бепул мебарам, та шофёр дар кор ай ҳамраҳ. Ман, ака, мошин ай кардан метавонам, правом дар ҷо нестан. Что делать? А коробки где? Есть, вот много коробка. Да, да, да. Ай, беҳтарин ай. Чӣ ба хӯрат мекунӣ, нависонда барои гапу тохи. Которые падают. Да, Гапи это ту налад, нависондӣ пад. сказала я налад. А, Бо барои гапут раҳмат мегуфтум та. Так, кадом дал баюса, Я раҳрин. Меха гашу бистуман гашу гаридам гирата. А, зинда бошӣ, салом расон мардуми тоҷика ҳамаша. Яр нест, акамо, аму тактикои хитем, агар ба ёдат боша, дар граница будем, хеле баромад карда будем. Чӣ кор карда будӣ дар граница? Граница да маҳкам бондем 4 рӯз ку мардум. Алло. Мегӯ, граница Қазоқистон да монда будем ку 4 рӯз мардум. Ҳа. Хоб, бачаи Магомед ту агар битун баромад кард. Ҳа. Ман додари ҳамуям. Аа. Фаҳмо, намешиносум ша. Не, видеоша парту таби, дар сайти парту таби гап мезанад ку. А, бачаҳое ки дар граница гав зада буданд? Аа. Фаҳмо, нависонда ки мӯи сарта ба чӣ хеле шампун мешӯӣ, брат, ту да савол додесиям. Шампуни медонам чӣ хеле. Шамхунаи бовар куни, шамхуна дар иҷа намеёвӣ. Ман намеёвам комментариётон. Зинда бошӣ, бародар. Агар Шамхуни мана гӯи мӯи айнакобун сари мана, айнакобун кати. Агар мана гӯи мӯи сари мана, бародар, ба обычный без совунам шу ҳамихе места. Мӯи сари ман худашам хеле ихе даст қати ҳамихе мекунам, шояд ина ихе мекунам, ҳичи меша. Яъне манам шо бо ҳамихе як бор ҳамихе кунам, мерам, сини қафо мерам. Сари кали, сари кали ма дида валвал мекунам, бори дастман хеле нал кардам. Ҳай, зинда бошӣ, бародар. Салом расон ҳама мардуми тоҷика. Камкам биё, гуфтию Зинда бошӣ, ака. мода. Гап нест, акаҷон. Зинда бошӣ. Меҳнат ки, бародар, ҳамаш меша. Ту ба чӣ маъне гуфтӣ, ман фаҳмидам. Тасёрам нака бисёр. Мега: бигзарам чун аз ҷаҳон, ёдам кунед, дар куҷои гуфта фарёдам кунед, баъди мурдан то нагардам бенишон, зикри хайре, дӯстон, шодам кунед. Гар хатое рафт аз ман, маъзарат, он хато бахшеду озодам кунед. Ёрону бародарон, маро ёд кунед, тобути маро. И байда кӣ мехона, Нигина? Ёрону бародарон, маро ёд кунед, э тобути маро зи чӯби шамшод кунед, тобути маро қадам қадам бардоред, дар хоки сияҳ монеду фарёд кунед. Аз дарах афтад барг, зери по шавад, ҳайфи умри одамӣ рӯз ба рӯз кам мешавад. Ҳайфи умри одамӣ, аввал баҳор, охир хазон, ҳайфа ки номи азизам аз ҷаҳон гум мешавад. Мега ки ҳаёт аҷиб аст. Вақти зинда будан касе аз дастат намегирад, аммо баъди мурдан ҳама болои китф мегардонанд. Ана, фаҳмидед, и гапҳо да асабот қайдиш ки мега ку дига ҳақорат накун, ака Исмоил. Майли, офарин, ака, ин суруди лоиқ Шералӣ. Офарин, шеърро ҷазир кардед. Ҳамин суханонро дар санги падарам навистагия. Ёрону бародарон, Аллоҳ ҷои падарта ҷаннатул фирдавс гардона. Худованд рӯҳша шод, қабрша пурнур ва Худованд дуоҳои мову шуморо бурда, ҳамчун ҳадя ба табақаҳои нур ба пешон муҳайё гардонад. Ака Исмоил, гови лангар. Зинда бошӣ, акаҷон, саломат бошӣ, ака Исмоил. Го бародар, гапҳои зиёдтӣ чӣ лозим? Ака, мана кӯш кун, то охири баромадтон фақат шеър мехонам. Леонид, биё, ман шуморо интизор. Рақами ватсапам да нависон, ссылка и эфира роӣ мекунам, дуро эфирда суҳбат мекунем. Шеърдон бошӣ, агар шеър хони, қа тиловат кун, ман сари овоз тагирам, ту сари овози ман агир. Овози тиллоӣ бирай, ҷои аввал мегирӣ. Шуморо табрик мекунем, ба даври дуюм роҳ ёфтед. Эй, ами мардуми худо аҷоиб. Айда, як дом дига ҳақорат мекунӣ. Ака Исмоил, ака, як хизмат ку, ака, дар раҳ мондам. Ами иними ғотияк я одам да 1000 рубл парфтем, ҳама дар раҳ мемонем. Сари поворот а кӣ навистагиай? Байти кадом шоир, намедонӣ? Редми Сяоми, гапҳои зиёдтӣ назананд. Баракалло, Исмоил бародар, беҳтарин инсона. Саломат бошӣ. Э одамои эфир, як дитор гир, камкам бинавоз. Наметавонам дитор зада охи. Саломат бошӣ. Фатир шӯрборо ёд кардем, ака Исмоил. Зинда бошед, ака Исмоил. Надорам сари поворот. Самбуса чӣ шуд, акаҷон? Ман э, ве, самбуса ёдум биромада қарибе. Ве, самбуса қариба ёдум биромада. Дута самбуса оварам, якта не. Я арсиколаи ватании, арсиколаи Тоҷикистона. Кӯшиш мекунам камкам дар ҳамин ҷомон камкам ана расму русум, маҳсулотҳои ватании худмона фурӯш дамонам, реклама кунам. Хулоса, мардуми тоҷик вақте ки медуроянд ҷои мо, фаромӯш накунанд, ки дар ҷои тоҷикоанд. Самса набзан нав, агар не қуртов хӯрда будам. Ин самбусара мечашам, просто дутша дутша мечашем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ваҳ, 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 самбуса! Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Алло, алло, ами эфир ғам натимам. Азона заҳра ки танатон ки ба гӯшти кали говай ҳамаш. Беақли ту. Нигоҳ кун. Якумаш, ин самбусаро дар дига ҷо тайёр мекунам, ман тайёр мебиёрам. Дуюмаш, и кали гов нест. Бо иштиёи ҷери, брат. Зинда бошен. Я одам нависам, ки Исмоил, ман гушнам, ту дар эфир самбуса хӯрдеса. Номи ту любой чӣ? Номерои авиакассам +7 921 771 51 05. Любой чи, любой чи, баса, як гапа як бор навис. Ҳамин гапҳои бемаъне чӣ дар кора? Яку ба гуфти худат прикол дорӣ. Ҳама каса дар гапи любой чи як қарсак. Барои любой чи як қарсак занем. Айба намедонӣ? Номи тура ман хондум, изо кашидам. Самбуса ҳавл надорад, чанд рӯзай ба фикрам. Беақлӣ, самбуса ҳеч ка нест, агар наша хунук хӯрдесам. Самбуси ними рӯзай. Любой чиёв бирдаш. Ина бидидӣ? Беодоб ай, охи беодоб. Биё, ман тура аввал роҳӣ кунам, даф шавай ҳаминҷа. Заблокировать ш кунем, а? Муҳаммад Ваҳидов. Чиҳои хуб нависонда. Зинда бошӣ. Саломат бошӣ, ака. Ганда да ҳамон монанди, да акаи ман монанди. Ба валлоҳ қасам, ҳурматат мекунам. Зинда бошӣ. Мардум ҳақорат накунед. Э, бача, ҳақорат. Салому алайкум намегирӣ, ака. Убайдулло Ҷураев, салом алайкум. Ина салом та алайк гирифтем. Салом аз номи чи бачаҳои Қубтулуқ. Қубтулуқ ки ҷой? Якум бор фаҳмидем хеле. Қубтулуқ ман нафаҳмидем хеле нома. Хеле эфир дроем. Бародаро, агар Телеграм дошта бошед, ссылка и Телеграм дар ссылка и эфир дар Телеграм парфтаги ай, дроен дар ҳамуҷа, через ҳаму ссылка биёен, қабултон мекунам, чақчақ мекунем. Исмоилҷон, положение тенҷа Питер да, брат. Саломат боши, алҳамдулилло. Созай, бухон, ака, безор шудем ай навистана. Қурбони Собир, салом алейкум, Қурбон, чӣ хел? Э, брат, мо ҳаминҷа гӯшна хӯрдани туро дидем, сер кардисем. Саломат бошӣ. Хоб, маззаша нагуфти, акаҷон, ай даҳанам об ромад. Эй дӯст, эй дӯст, беҳад хушрӯ мехӯрӣ. Ассалом, ассалом, ва алайкум ассалом. Ака, ту хов надорӣ? Не, хов надорам. Э, бача, братан, якта барои бачаҳои Панҷ бигӣ. Бачаҳои Панҷ, зинда бошед, мардуми Панҷ. Охи, ягон байт барои мардуми Панҷ неста? Чӣ хонам? Панҷи боло, панҷи поён мешам. Динангина эфири лангари зури бад гузашт, некимума, ака. О, зур гузашт. Кӣ омад? Салом, бедокумент мошини майда қати ТЖК бири граница ягон проблема меша? Намедонам, бародар. Исмоил, чӣ хел тез хӯрдишаш, худат нафаҳмидӣ, ҳа, рости гап. Салом айнои мардуми ғарм. Э, бача, якта кулобиш биги нависонда ҳастай ку, духтаракҳои Панҷа бихон. Намедонам, рости гап. Ака, раҳмат бар падар. Саломат бошӣ. Чо кар? Самуса дорум, унумҷада не ки гарм кардан да вақт надорам. Эфирдам. Baby. Чӣ? Шаҳри Твер доставка мекунӣ, братишка? Шаҳри Твер бешухи коргаро нестан, ҳама чӣ киштага. Ҳа, гир, бор кун, я тарелка да боло да бар, гарм ки, хӯр. Охи, иним инда бор куним, сабада чанд тай мегирӣ, гир, бор ки, бар боло да гарм ки, зан. Мезана, мешикана оли ам лампочкара. Ака Исмоил, 1000 рубл напартофтӣ ба ҳаққи авроҳот. Наам я бародари дигарам дар раҳ мондагӣ буда, ба ҳаққи авроҳо партем. Аллоҳ худаш қабул кунад, ака. Ака, чӣ ба ҷавоб наметӣ? Ҷавоб додестам ку, бародар. Айялав ҷавоб додестам ҳаматона. Хайрия ҳаст, нависондаи касе. Не, бародарҷон, чӣ ба? Оши наҳор кофтесӣ? Ваҳдатски бигиришагане нависон. Не ки шери Нигинара ҳаққонӣ нағз мехонда, я Нигинара. Тверский область, салом алейкум, мардуми Твер. Ака Исмоил, рӯзи чоршанбе биём ҳиҷомада Қабодиёниём. Биё, бародар, биё. Ҳоҷи Маъруф кани? Ҳоҷи Маъруф дар Москва. Қудратулло Шодизода ай киҷо меша? Ай шаҳри Ваҳдат. Якам самбусахӯрӣ та дид, форида шурам. Воҳ, и ҳақ, астағфируллоҳ. Ки чо карди охи? Кияй ғам додест ягон кас? Вардоремаш. Бинда ой, агане грехтани шиди, ой, гуманам я ҷойрон. Нависонда, дар шаҳри Твер чойхонаҳои шаҳри Бохтарай, мехӯрӣ, дам мегирӣ. Ҳамин худмам дар ҳаминҷа мехӯрам, дам мегирам. Ба кала бераҳмаш. Маъруф дар Москва. 500 000 дорум, мегӯм, кафе кушон мешава? Не, ба 500 000 намешава. Бачаҳои Ҷӯйбодом хабаргирӣ меоянд, ужин кунем. Намедонам, рости гап, наомадиянд. Мумкин омада бошанд, нагуфта бошанд, намедонам. Ака Исмоил, шумо дар Россияин? Ҳо, дар Питер. Хайр надорӣ, парто номери картата, нависонда. Номери картаман ҳами кори дигар монда. Ай метро Ветеранов дурай кафе? Не, метро Приморский даем, ҳо, дурай. Короче, линия як да мебиёи, площадь Восстания да переход мекунӣ, сеюм линия да мешинӣ, мебиёӣ, баъди Василоостровский метро Приморский мешавад. iPhone 13 Pro Max мехарӣ? 13 Pro. Ами худам 13 Pro. Не. Дар Телеграм номам Исмоил Тоҷик. Англисӣ қати нависонед, мебро, Исмоил Тоҷик. Шаҳри Твер мега, намебиёй меҳмондорӣ кунем? Не, намерам. Местоположение тамом дар иҷа чӣ хел местоположение мемонӣ? Айнои бачаҳои зиракии Кулоб, мардуми зиракӣ, о хорзо, чӣ хеле? Рубия дар эфир чӣ хел местоположение мемонад? Исмоил, мерам кафет, кафа нависонда, ба калта мебардорам, устак ба кал ба ҷо мекунам. Зинда бошен, зинда боше, раҳмат. Просто самсара гарм кардан дар кораи як касе нест гарм. Идибеки Бохтарӣ дар Питерай? Не. Миша, не ки гапи зур нависондай, шеф нависондай. Твери ту ранги як деревня. Ту Питер биё шин дар як кафе, дар 100 соли умрут мега фаромӯш намекунӣ. Боша. Алло. Ва алейкум ассалом. Бин кия дарзайса? Алло. Ҳасте? Кия? Рав бин кия? Алло. А, чо кари, холаҷон, сози сенҷи? Меша, алҳамдулилло, раҳмат. Ҳо, дид, ки омадага? Дидим, суратҳои парфтагита дидим, хола. Ва алейкум ассалом. А? Запсот, запсора не, хола, ҳамун сурат, сурат буд, ба фикрам, сурат буд, ай одноклассник гирифтагӣ рои карагӣ. Бачам ай соли 2005 Россия меомад, мерафт, последний 2016 омад, як соли ровно истод, дар Питер кор мекард. Баъд граждани 80 фоиза дар Индушетия шида буд. Фаҳмидем? Баъд дар Питер кор мекард, дар Индушетия дар регистрация буда, ана мақсад кор мекард дар иҷа. Ахирон боре ки омад, 16 буд. Рафт, хай, 80 фоиза граждан шид, бояд 100%, 2 феврали 2017 да 100 фоиза мешид. Дар ин мобайн кор мекунанд, мақсад мега зану фарзандома роӣ мекунем, паспорт туғрӣ мекунем, мерава, кор мекуна, ойликошва гирифта наметавона, қати бачаҳои хешу табори як чор панҷ каси дига. Баъд сум роӣ карда наметавона, мега хай наёен, мақсад ман худам меём. Бояд ки дуюм 100% паспорти гражданша мегирифт, ки дар ин мобайн ай райони панҷ, шашум отдел, Нурдин, фамилияша фаромӯш кардам, пурсупос меояд, меояд, мепурса, баёнотҳоро мегира. Баъд мегӯем, чӣ гапа, тинҷия? Мега моро ай хай акма мақомотҳоро номошва намедонам, шашум отдели Душанбе роӣ карданд. Анамо Э, холаҷон, ҳозир ман як ссылка роид кунам, метавонӣ эфир омада дар эфира ми гапота гав занӣ? Ҳозир ман гапома гап занам, баъд бихоҳӣ бугӯ, бувро. Ҳо, метавонам, чиба наметавонам? Ҳозир ман то консара чӣ кунам, уна ӯ коғазе роӣ кардем, вақте ки вазъият итарӣ мешавад, президент райони панҷ мерава, мактуб менависам, иҷозат намедиҳанд, ки бидром мактуба бидам. Баъд мактуба дастгоҳи президент роӣ мекунам. Мақсад ура ман партофтам, ки хай бихонӣ, боя зара иқак чӣ мегирӣ. Баъд гӯш кун, баъд чӣ мекуна? Мерава чӣ гиҷода. Баъд вақте меем, бача мега, ки ҳо, ман занг мезанам, қатиш гап мезанам. Бачам дертарак занг мезана, қатӣ и гап намезана. Дар ин мобайн я 5 рӯз мегузара, 31 январ буд. Баъд бачам аташ номри ҳамун Нурдина бачамда меда, бачамда меда, қатиш гап мезана, насиҳат мекуна, кор карда истай, ҳо, кор карда истам. Я 20 рӯз бекор монданд, 4 моҳа ойлика надоданд. Бачаҳо ҳама каса панҷ шаш кас чӣ шидан. Баъд ай бачаҳо ҷидо шид, қати як бачаи тавоӣ гариш як ҷойга кор рафтанд. Ино коғазе роӣ кам, адресҳои ҷои кору Питеру ҳамун мақсад чиёша мефаҳмӣ бо худо. Баъд кор мена, рӯзи чорум ана дар Тоҷикистон хуфтан мешавад, ай пас айви соатҳои 4 аташ қати гап мезана, ман қати гап мезана, бачаш қати, зан дорад, дута фарзанд дорад, гап мезана, ҳамхел гап задан мегирем, чӣ менем. Баъд ахирон бо Э, хола. Меда гап. Хола, биё ҳами эфир, эфир да буро, эфир да буро, ҳами гапота дар эфир гав зан. Ҳозир метавонӣ эфир? Ака, ман хостам ки не, ака, наметавонам, бояд дар чӣ бидрома, ӯ Телеграм. Не, инми ҳозир ман дар инми Ватсап ссылкаи эфира роид мекунам, як хеле чизи кабутака рӯи ҳамуда меҷиқӣ. Рӯи ҳамуда меҷиқӣ, ҳозир бесемихи ман роид мекунам. Рӯи ҳамуда меҷиқӣ, рост эфир мебироӣ, эфирда медроӣ, гап мезанӣ, гапота ҳамаша. Ҳозир иним хе як минут бе, ман роид мекунам. Не, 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 Телеграм дар не, не, инам ми ҳозир ман дар WhatsApp. Ман ҳозир дар наи ТикТок, наи чи тамошо мекардам, ба ҳамун Ютуб дар баромади худта тамошо доштам. Саломат бошӣ. Тамошо Инами тамошо. Инами ҳозир роид кардам ку, як чизи кабуд. Инами ҳозир роид кардам, ки да пешидам рӯи инаму ҳамун чизи кабуда рӯшда ҷиқ, ами хел рӯи ҳамуда ҷиқен. Ҳама гир ба худо, ман да куҷо гарм кунам, гир бар. Надори микроволновка? Тагай ҳама чизе. Э, пас газану мезана, гази сета. Алло, алло, гир бар да боло, гарм ки хӯрохи. О, чӣ қасам хӯрдаги боло да, ҳеч намехӯри дига. Гир бар ба ҳам боло. Охи, ина мах сабар, ина мах сабар. Гир бор кун, бор кун, чанд тай дар кор айта, бор кун. Гир ба тамом. Ина дуромади, хола, эфирда. Хаб ку, ман қати апа гап мезанам, вай накун. Ана аку ватсап тона кише. О, салом алейкум, холаҷон. Э, дар рӯи нуронит садқа, хола, хуш омадӣ. Ассалому алайкум. Во алейкум бар салом, хуш омадӣ, холаҷон, гап зан. Тоҷики даҳ муҷир омадагӣ. Ман якум бора ки омадам, 8 сол шид, як модари ҷигарсӯхта, ки дар ҳаққи фарзанд сӯхта истодам. Ман худам 10-та фарзанд дорам, ҳашташ духтару, ҳашташ духтару, дуташ бача. Ана и бачам фарзанди дуюма, фарзанди дуюма бачам. Хай, 2005 вақте мактаба тиёр мекуна, ба мудирӣ меоя, мерава, ҳама хел мекуна. Хай, занаш медем, фарзанддор мешава. Ина охирон бор. Бародаро, як дақиқа. Ина мин сурати фарзанди ҳамин модара, ина суратша ман дар роҳӣ карагай. Пагоҳ, иншааллоҳ, видеош меброя, пагоҳ видеоша мекунам, иншааллоҳ. Шумо то пагоҳра, бародаро, ҳамин сурата хушрӯ ай пеш назар кунен. Фарзандшон 8 сол ай беному нишоная, хола? Бале. 8 сол мешава, ки фарзандшон беному нишонай. И фарзанд Овози шумо, овози шумо камтар пас меояд барои мо. Овози ман пас шумо рафт? Бародари азиз. Ҳо. Натонисти, хола. Не, ҳиҷа ватсаптон куштагӣ набуд барои авай. Ҳози ҳама одаме дар пештон айку. Авай гӯш кардеста боша, нигоҳ кунед, як бор ман мебурорум шуморо, хола, эфир дуюмбора бо Туғриши. Ҳамун рӯи ҳамун хати кабуда бо як бори дига ҷиқен, ай сари нав медуроен, овоз соз мешавад. Ҳозир як бор ман мебурорум, дуюмбора бо ҳамин хел ҷиқен, ҳамун ҷара ҷиқен, рост эфир мебиёен. Меша, хола? Метонен кара? Раҳибо, биё. Бора бо ҳамун хати кабуда ки овозиш пас Гӯш меояд. ку, апа, да ҳамун ҷа будагӣ одам, ман ҳозир холара мебурорум, дуюмбора да ҳамун хати ҳамун кабутаке ки нав роҳитон кардам, рӯи ҳамун да як бори дига ҷиқен, дуюмбора биёя, овозиш соз шава. Хуб. Бародаро, то омадани модара эфира поделиться кунен, рӯи экрантон да ҳамин хел задан гирен, лайк монен, офир одам бисёр шава, одам бисёр шава, ҳамин модара гӯш кунем гапоша. Ин модари ҷигарсӯхта бечора ай Тоҷикистон хеста, фарзандша кофтанӣ омада. Ҳама каса, ҳама каса, бародарои азиз, ҳама каса эфира як бор поделиться кунен. Занен, занен дар рӯи экран, то омадани ҳамин холара дар рӯи экран ҳамин хел задан гирен, то дар рӯи экран. Ина омадам, хола. Ҳама каса паҳн кунен эфира. Давай, давай, рафтем дар рӯи экран. Э, бача, 100 касем, 79 одам рӯи экран да задан гирен ҳамин хел чликотон. Холаҷон, хуш омадӣ як бори дига. Раҳмат. Овозум Ҳо. созай? Ҳо. Хуш омадӣ, холаҷон, як бори дига. Раҳмат. Хуб, Ассалому як бор дига ба алайкум. тамошобинон муаррифӣ мекунам: ин модар аз Тоҷикистон барои кофтани фарзандаш омадагиай. Иними сурате, ки дар инҷа ман нишон метем дар эфир, ами фарзанд шай, фарзанд шай. Хоб, ина диден, пеш мебиёрум, як бор тамошо кунен. Ҳами фарзанд шай, фарзанди диюмангӣ шая. Ҳола, фарзанди диюмангитона ина чанд фарзанди дига? Баъди ҳафт, баъди ҳашт фарзанди дигар дорам, ҳафташ духтарай, ахирон бача ҳай. Бача дута доре, на? Бале. Номаш чи ай? Номи фарзандтон чи ай? Ҳами фарзанди калонӣ? Не, ҳами бачаи Атоев Зикрилло, Атоев Зикрилло Маҳамадшифоевич, 8 марти 1987. Ҳамуҷа газитода партофтам, оли ҳамаш ҳастанд. Дар ҷо кор мекард. Рошид, ина ҳозир бо ман худам гап мезанам. Модар гап мезанад. Бачам ай 2005, ай 2005 муҳоҷир шида меомаду мерафт. Баъд, худоро шукр, фарзанддор будем, азоб кашид, фарзанддора тӯй кардем. Шашта духтари мана шудодагиай, говара бурдагиву азоб кашидагӣ, меҳнат кардагиай, худша зан додем. Баъди зан додан, худоро шукр, соҳиби ду фарзанд шид. Қариб як 10-12 сол шид тӯйша. Ахирун боре, ки фарзанди ман ба муҳоҷирӣ меояд, як сол пеш гуфт, ки чӣ мешавам, граждан месупорем. Гуфтум: «Не, бачаҷон, ҳамия нолануна меовем, мехӯрем, мун муда беташвиш, ҳамун Москва айта биё бирав, накун», иҷозат надодем. Баъд бо интернет ёфта буд кадумера. Гуфтем: «Не, як каса надунӣ, нафаҳмӣ, дар ту дар чӣ дидагӣ, интернет дидагӣ, чӣ дар кор?» Гуфтем. Баъд бо соли гаша, 2016, хай, граждан кард. Як каса ёфт, якташ дар Питер кор мекард, додараш дар Ингушетия буд, регистрация кард, вода кор кард, чӣ кор кард, 80% чӣ шид, граждан шид дар Ингушетия. Граждан шид, бояд 100% мегирифт. Дар ин мобайн ана ӯ фарзандора роӣ ки ана мо ҳам қарздор будем, банк доштем. Атаҷон, гуфт, зану фарзандома роӣ ки, банки тира роӣ мекунам. Ахирун моҳи август буд, ки бемора 50 000 русӣ роӣ кард, банка маҳкам кардем. Як камтари гашт монд, бо ӯшани ососта кандем. Ҳамун суми роӣ кардагиш кор накард. Баъд ахирун 4 моҳа ойлик шува надоданд, 20 рӯз бекор монданд. Баъд ай шашум отдели Қирған Нурдин омад, моро пурсид. Мо пир кампир ҳар мо як пинтер мегирем, 8 сол шид, 10 сол шид, дурӯғ нагум. Дар ҳамун пеши магазинҳои райони панҷ, вақте ки налог мешава, пешорӯи налог да як пинтера мегирем, дар пеши як магазин мешинам, кор мекунам барои хотири то ҳозира. Ҳолиам касабаи ман ҳамияй. Ки як сол шид, ки магазинчи ҷома гирифт, ана пинтера худаш харид. Бо камтар истинтар омадам, бо дар пеши як магазини дига истодам, магазини навасам. Аями духтарем, ки панҷ гула қатӣ бева шидааст, омадааст, дар ҷои бачаи ман ҳамияй зиндагии худша. Ман гулакора нигаҳ менам, муҳоҷир шида меояд, кор менам, мерава, фарзандоша нигаҳ менам. Хай, худоро шукр, духтарша шу дод, ина як ду моҳ шид, бачаша зан дод. Бо ина Москва омад, ҳамун духтарша сабаб шид, мана файрод кард, ки ака, духтари калонкардагита биё, тӯйша бихӯр. Э, гуфтам, ту худат хона надорӣ, дар надорӣ, намехоҳам, ки тура ғамат бидам, ту рафтай кор кун, соҳиби як хонаша, ҷоша, поша. Гуфтам: «Не, я оча». Гуфт: «Хе, биё». Баъд хай омадам, ба ҳамин хотире омадам, ки мақсад хурсандиам кунам, хурсандӣ мекунам, не ки гуфти гапҳо, ки ҳеҷ ҳар фарзанд ма ман фуромӯш карда наметунам. Дар дилам як ҳаёт хеле як доғи сиёҳай, як доғи сиёҳай. Гуфтам: «Ман мехоҳам Москва бирам, кофкора бикобам, барфҳои Россияра Ба дастом бигирам, чиз кунам, бо ёфтанша бимбирам, дар кофтукови бачам ҳамуҷода бимбирам. Баъд бачам хай мерава, 80% мешава, меояд, сум намеёва. Иҷа меоя, мепурсанд. Дар индусетани адара рафтан, пурсиданаш, гуфтанд, ки биёя, сум наёфтааст, бирава. Баъд хати мо рӯзи чорум мегира, гап мезана, фарзандаш ва фарзандош ва ҳамамо гап мезана. Охирин бор ба духтарчаш нав гапзан шидааст, 2014, бачаш 2011. Гап мезана, баъд телефона меда бе очаша, мега: «Атаҷон», гап мезана. Баъд мега: «Мава очам гап зан». Мега: «Ман ҳоли қати шумо гап мезанам, ай кор мебурам, магазин мерам». Мега, ҳамхел гап зада, гап зада меброя: «Мерам, як соат баъд омадам, шома мехонам, баъд занг мезанам». Мега, гап мезанам, меброя, ҳаме биромадаги қати тамом нест мешава. Баъд гуфти гапҳо, ки чи ФСБ Москва меган, мо Тоҷикистонда КГБ меган. Баъд бачаи қатиш кор мекардагира 2 соат намеояд, занг мезанам, мега: «И бача наомадааст». Баъд меянд, 2 соат баъд дастошо мебанданд, мегиранд, мебаранд, спецприём мебаранд. Чанде мешина, шав соатҳои 2-и шавда бачаҳои дигария дара мезананд, ҳамашро мегиранд, мебаранд, спецприём мебаранд. Бо аюҷа МВД, ҷои нақлиёи бачаҳо МВД мебаранд, ҷои қабул намекунад, бо ҷои гам мебаранд. Баъд хай, короче, ана чӣ мекунанд, одам меёванд, чӣ кор менанд, саро менанд, штраф шу менанд, штрафа месупоранд, бачаҳо мебироянд. Як додари майдаҳаким я 10 сол шид дар ҳамин Москва буд, на гражданин и Москва буд, на аз Тоҷикистон хича бироварда буд. Баъд ҳамура депорт мекунанд. Вақте дар ин мобайн 4 рӯз мегзара, ягон гап хабар дар қишлоқ бурмадагия мо ҳолӣ нафаҳмидем. Баъд рӯзи ҳаштум мешава, баъд як ака меоя, мега, ки хай, вақте омадан пурсидан, ай шашум отдел якум нуми бачаи худам буд, дуюм нуми додарам буд, сеюм нуми як бачаи акам буд. Баъд мега, ки хай, омадааст ами додарму, ай Москва роиш карданд. Аҳ, мегум, бачаи мани алақ қатиш буда, ки омадааст. Баъд хай, як тавоима меёвам, гап мезанам, мега: «Ҳо, изани акам рафтааст, ина мегираш». Хай, короче, баъд номрои бо тавоима мегирам, қатишу гап мезанем. Масъала чия, мегум, мега: «Ҳамхелӣ». Меброя, мерава, бедарак мешава. Бо и бачаҳоро меқапанд, мегиранд, мебаранд. Масъалаи гап ҳами. Баъд мо ҳам гуфтем: «Бихез, ака, бира». Ай рӯи шароит мо нарасид, ака даводав кард, дар ҳамаи мақомотҳо дод, ягон ответ меояд, нест, нест. Фақат ами ответа нигаҳ кард, ами аташ омад. Ман хай ами як беақлӣ кардам, ки хай, и одамизод шири хум хӯрдааст. Манам уқа нафаҳмидам, ки ҳамин варусӣ қати бинависам, як одам биём, хезам, биём. Накардам ҳамин кора, пушаймон шидам. Ҳамин аташ хай, фаҳмем, Москва калуна, ай рӯе ки буҷетиш нарасид, надонистани ки ҷо мерам, гуфт: «Чӣ кор мекунам?» Бидуни ҷагҷоҳай ҳамин шиштем. Касол ай қариб 10-11 мактуб дорем ай мақомотҳо, ай Тоҷикистон то Россия, ҳамаш ответ нест, нест. Ҳамира ман хостам, ки ай ҳамиҷа як ёрдамам куне, жди меня бирам. Ана як жди меня, як қабулш ай пеш ана 350 сомон, бо дальше ш ҳамагӣ як панҷсаду чанд сомон, 600 000 дар кор ки бирай. Ҳамира ман хостам, ки хой биёве бачама ё ёрдамам кунеда, бояд ки ман бачама дар жди меня бидам. Агар и як бор ай Москва як ҳеварам жди меня рафт, ку падараш гап зана, телефонро партофтем, мақа занг задем, жди меня қати гап задан натунистем. Ана Душанбе наомад, ки очередь бигирав, жди меня қати мақсад хай гап зана. Ҳамин қати то ҳамин қасола дар ҳаққи ҳамун бачаму сӯхтем, гаштем. Ҳар вақте ки ӯ навасои ман ата меган, намедонистанд, ки падари мо нест. Омаданӣ буд: «Миём, миём, бачам, миём». Ҳамун дар фикр шу: «Атам кай меояд, атам кай меояд?» Ата гуфтем, дар ҷангала, телефон надора гап зана. Э, ата, нахоҳ, ки ҳамин як касе ёфт нашава, ки телефон буда. Ҳамо атам қатим гап зана. Баъде хай калон шид, ишу уш гап задан, қати бачаҳо биромад, гап задан фаҳмид. Бачаи беҳад дилсӯзи, мақсад ба дин қариби, мӯмини мусулмону ганда нест. Навасам инсони хубай, модаршам ҳами хеле ай авлоди мӯмини мусулмону китобхону қуръонхун. Ҳазор раҳмат мегӯм ба келинам, ки хизмат мена, бемора нуну об мена. Ман ягон кас дига дар хонам надорам. Баъди ӯ ду духтари дигара шу додам. Ҳамо келинай, хай, худоро шукр, духтаро меоянд, мераванд. И духтарам ба панҷ гӯдак бевай, бояд духтари дигам, духтари инвалид дора. Ҳама қара тоқат кардааст, нуну об мена, хизмат мена. Ягон бор байни шини духтаро ҷангу ҷанҷол накардааст. Бемора нуну об мекуна. Намасом даже хонаи момашу бираванд, як рӯз местанд, меянд, мегӯям, ман ҷои фарзандом хурсанданд, қатъи ҳамаи фарзандом. Баъд навасама мепурсанд, чӣ мешавӣ, чӣ кор менӣ? Мега, ки ҳамира алам мена, ки ё калон шаванд, ман чӣ ҷавоб медам? Фарзанди вананг ман номус наёфтам. Бачам бачаи кенҷикия, кор мена, гоҳ кор намена, мехӯра, кор кардагиша раҳпулӣ мена, мехӯра, мегарда, фикри хона, фикри падару модар ёра намекуна. Беҳад и фарзандам ни ай майдаакиш азоб кашид, ай кӯлакиш чанда наркоз хӯрд, дар синфи ҳафтиш зад, авария кард, сараш қатӣ ямлеса задаш, қариб чимош кур шаванд. Ҳами бачамро и кард, и қаличениш гирифтам. Намедонам, ай сабабои ҳамун наркосо бошад, чӣ бошад. То ҳозира порина бо авария кард, дасташ ду ҷо шикаст. Ҳозир бо ина хешаст, Ленинобод рафтааст, бо оҳано омадан, дар стройка дасташ бо маъиб шидааст. Куҷо мераванд, намепурсам. Мана ай ҳамада қиинтарин, вазминтарин якм бачаи калон май, фикриам бачаи май. Дар куҷо биравам, мегӯм, ту фақат бугӯ, ман куҷо меравам, то ӯ меояд, ки чӣ фикрҳо дар сари ман меояд. Ҳамиш намега, ки куҷо мерам. Модарҷон. Тари фарзанди бенанг, беномус. Модарҷон, гумони бад накун, умедта канда накун. Иншааллоҳ, фарзанди шумо дар ки ҷое ки боша, иншааллоҳ, пайдо мешавад. Пагоҳ насиб кардагӣ боша, ман видеош мекунам. Холаҷон, шояд гуфта бошандта, шояд не. 47 сол беному нишон шудагӣ одам пайдо шуд аз ноҳияи Восе. 47 сол, 38 соли ҳамина дар паси зиндон гузарондагиай. 38 сол дар зиндон будай, ду маротиба зиндон шудай, дар аз зиндон биромадай соли 2010, боз зиндон шудай, бо то соли 2024 дар зиндон буд. Алҳамдулиллоҳ, баъд аз 47 сол пайдо шуд. Чандин нафарҳои дигар аз солҳои 97, 98 гум шудагӣ будану аз солҳои 89, 88 гум шуда буданд. Алҳамдулиллоҳ, бо фазли Аллоҳи пок пайдо шуданд. Мо сабабем, ҳамамон сабабем. Иншааллоҳ, бародаронам иншааллоҳ дастгирӣ мекунанд. Холаҷон, зиқ нашав, ноумед нашав. Ноумедӣ ин худаш ин кори шайтон аст. Шайтон ҳалҳала мекунад, то ин ки ноумед бошӣ. Ноумед нашав. Дуо менам, дуои ман ҳамаи вақт ҳаст. Ҳамаи модар барои фарзандаш доим дуо мена. Ай ҳами умедворам. Ман ҳамин мехоҳам, ки ақаллан бидунам, ки дар тюрьма ам бошад, дар ҷо бошад, зинда буданша ман бифаҳмам, бидунам, ки як чизе дар дилам. Иншааллоҳ, пайдо мешавад, холаҷон, зиқ нашав. Дар намозакҳо дуо ку, холаҷон, дуо ку. Иншааллоҳ, ман саҳар мехезам, холаҷон, аввалин дараҷа кори шуморо мебинам. Мехезам, видеои шуморо мекунам, монтаж мекунам. Иншааллоҳ, пагоҳ видеотона дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегузорам. Аз эфирам, аз пахши мустақимам ягон порча аз ҳамин суҳбатотон мебурам, дар уҷа мемонам. Иншааллоҳ, ба фазли Аллоҳи пок, иншааллоҳ, фарзандат пайдо мешавад. Дуо кун, холаҷон, мо ҳама сабабем. Фақат дуои хуб кун, гумони бад накун. Иншааллоҳ, пайдо мешавад. Дар ови дидаат миром, холаҷон. Ҳамсини соли модари ман бори шумо Худованд асло. Ҳар вақте ки бачаш мега, капелька мекуна, фақат гапашам меяд: ҷамъ мена, ҷамъ мена. Мегум, чӣ кор менӣ? Ман мегум, фақат ман ҷамъ кунам барои ту, капелька кун. Мега, ғин менем, ғин менем, аки самолёт қатӣ ғин менем. Дой мегуфт, ман тиёр кунам, лётчик мешам. Очама лётчик шам ки ба самолёт брам. Падар ком бигирам биём. Ҳар қоти ки ӯ мега. Мегум замин бикафам бидром брам ки пика бачаи калон мешава мега атам кумуда. Назди ӯ чӣ ҷавоб медам ки куҷо шид атайда. Модарҷон, ай ки панҷ мешин? Нафаҳмидам. Ноҳияи панҷ ай ки ҷош мешин? Колхози Меҳвар, участкаи Юқори Хоҷа, ҳамун газет партофтам. Вақте ки ман ба дастгоҳи президента партофтам, мактуб, ҳамун мактуба копияша овардадам, шумода партофтам, ки мақсад бихонед, бояд чӣ мефаҳмед. Ки да партофтам, лангарида партофтам, гап задам, телефонма бардошт, гуфт суратҳоро парто, суратҳоро партофтам, коғазҳоро партофтам, дига ответам надод. Чанд рай занг задам, ответам надод. Бо шумо да баромадам. Гуфтам кадомеш ки дасти мана бигира, ёрдам куна, Худо баракаташ Худо умри дирозаш буда. Лангарида бобои лангарида партофтам, ответ надод. Як бор ответ дод, гуфт суратҳоро партофтам, ответ надод. Ҳамаи чиза партофтам, дига ответ надод. Иқа голосовойиш роӣ кардам, баъд бо шумо да баромадам. Ҳолиам занг мезанам, намебардора, баъд шумо да баромадам. Ӯам гуфт суратҳоро партоф, партофтам, тамом, дига ягон ответи гам надод. Ман дидим голосҳои шуморо, суратотонро равон кардем, дидим суратҳои одноклассник гирифтага, дидим, ҳамаша тамошо кардам. Модарҷон, ман саҳар иншааллоҳ, Аллоҳи нозанин то саҳара соқ саломат бошем, ман аввалин дараҷа пагоҳ видеои шуморо мекунам, навори шуморо мекунам дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Иншааллоҳ ки навори шуморо мегузорум, то ин ки мардум бинанд, мисол поделиться кунанд. Модарҷон, дуо кунен барои бачаҳое ки бачаҳои тоҷике ки дар зиндонҳо қарор доранд, беҳад хизмати сахт мекунанд. Агар фарзандтон ба ягон ҷурме гунаҳгор дониста шуда бошаву ба зиндон афтода боша, иншааллоҳ дар тамоми зиндонҳо ҳастанд шиносову мардуми тоҷики худмон, дар тамоми ҷо ҳастанд. Иншааллоҳ сурати бачата мебинанд. Агар дар зиндонҳо боша, иншоаллоҳ кӯмак мекунанд, пайдош мекунем. Агар ки дар ягон, иншааллоҳ расонавиш мекунем, пайдо мешавад ба фазли Аллоҳ. Аввалаш Аллоҳи нозанин худаш, холаҷон, агар зинда соқу саломат боша, иншааллоҳ пайдо мешавад. Зиқ нашен, фақат дуои хуб кунен, дуои хуб кунен. Иншааллоҳ ба дуои хуб чӣ мегӯям, Худо дуои баракат шумо бидава. иншааллоҳ мустаҷоб мешавад, модарҷон. Я дастгирӣ кине мехоҳам, ки ҳамҷудӣ мен ядам худам меҳмонӣ омадагиам, то 29-уми январа вақт дорам, тамом то ҳами қара. Ман мегӯм, я илоҷ кинам, жуди мен яда будам, ки то кайра ки боша, фарзанди мана пайдо куна. Шароитам намераса, сум намераса ки. Ки меня шунаму барномаи Россия ҳамуро мегина? Газетоша хондам, як қабулаш 350 60-та, бо дальшиш бо барои чӣ кардану кохтани ису усу 600 000 ҳамагӣ. Модарҷон, модарҷон, монен мо пагоҳ расонавиш кунем. Ҳами канали ман, модарҷон, ҳами канали ман, ҳами Ютуб канали ман худаш жди меня шудагиай. Аввалаш фазли Аллоҳи пок, ай ҳами шабакаи иҷтимоӣ чандин нафаро пайдо шуданд, видеошон кардем, алҳамдулилло, пайдо шуданд. Фақат дуои хуб кунен, иншааллоҳ пайдо мешавад. Зиқ нашав, модарҷон. Ман иншааллоҳ пагоҳ видеош мекунам. Ман боварӣ дорам, агар зинда боша, иншааллоҳ пайдо мешавад. Зиқ нашав, модар. Дар зиндонам боша, бачаҳо ҳастанд, тамошо мекунанд. Ҳама рӯза аз зиндонҳо тамошо мекунанд ва аз берунам тамошо мекунанд, аз тамоми кунҷу гӯшаи дунё тамошо мекунанд. Зиқ нашав, модарҷон, зиқ нашав, дуои хуб кун. Алҳамдулиллоҳ, ҳастанд шермардое ки Паҳн мекунанд, пайдо мекунем, иншаалло. Зиқ нашав, модарҷон, умуман фикр накун. Вақте мо расонавӣ кардем, ду се видео кардем расонавӣ, дар тамоми шабакаҳо ки гузоштем, агар ки ягон фоид, ягон чӣ нашуд, ақаллан як ҳафта, 2 ҳафта ё ин ки як моҳ интизор шавем, чӣ гап меша. Баъд дар жди меняшам, агар ба видеои мо пайдо нашуд, аввалаш Аллоҳ, иншааллоҳ, пайдо меша. Пайдо ки нашуд, ба барои дар жди меня баромад кардан бо кӯмак мекунам та. Иншоалло, садқаи даҳана. Зиқ нашав, модарҷон, иншааллоҳ, ҳамаш хуб меша. Модарҷон, чанд солаен? 1962 таваллудам, худам 63 сола, сентябрда 63 сола. 63 соли буд мешинам. Аллоҳам тона дароз кунад, худо, иншаалло, фарзандтон пайдо мешавад, боқӣ монда. 1960 таваллудам. Беҳтарин, зиқ нашав. Ай фарзанд чизе нест, ки фуромӯш кунӣ. Ай фикри бачам копия мекунам. Метавон шуморо намебинам, ҳамаро намебинам, хиёл менам, ҳамаш, ҳама бачаи хидмат хиёл бинам. Зиқ нашав, модарҷон, иними ман ба ҷои фарзанд. Бинам дар назарам фарзанди хидмат. Телефони шуморо дар инҷа сохранить мекунам, иншаалло, модарҷон, то ҳами пайдо шудани фарзанда чӣ хизмате дар кор шава, иншааллоҳ, мекунам. Чизе ҳаст, дар инами рақамҳои ватсап, инами ба рақаме ки ҳозир гап заден, ҳами рақамда иншааллоҳ занг мезанед, доим ҳамроҳтон алоқа дорам. Кай вақте ки гап зад, оли бо дар инҷа ман ини телефоне ки оли прямой эфир кардистам ку, ин ватсапи дастии хидмай. Ҳозир ба ин ватсап ман, иншоалло, баъди эфир бо зангат мезанам, модар. Мисол, номрои ин ман роӣ мекунам, дар ин ватсапам нависондӣ, ҷавоб надодум, дар инаш нависон. Ватсапе ки шумо нависонден, ин ватсапи корхонамай. Ба ҳамин хотир ман номри хол Омадам, 10 рӯз истодам. Манам худам хелиёра намефаҳмидам. Як ташкилӣ файрод кардан, ҳамиҷа омадам, дар Москва дар як меҳмонӣ гуфт, ки ҳамхели ҷоҳо ҳаста. Баъд чанд рӯз шид, кофтам, кофтам, ай бобои лангариро ёфтам. Бо барномаото чанд рӯз шид, шабу рӯз хов надорам, барномаҳои ҳама блогерора тамошо менам, ай уша, ай иша, ай шуморо, ай ҳамаша ёфтам. Баъд бо номрои шуморо кофтам, ёфтам, гуфтам, ҳами қатӣ мебурам, лангари қатӣ буромадам. Я ответ дод, сурат партофтам, дигар ответ надод. Гуфтам, ай шуморо биёвам, ҳамира ёфтам, баъд шумо қатӣ гуфтам бубурам. Худои сабаб шава, бачаи ман пайдо шава. Модарҷон, зиқ нашав, иншааллоҳ, пайдо мешавад. Дуои хуб кун. Мо ина ҳамчун фарзандтон, мо ба ҷои ман, манам як модари пир дорум, аз шумо якчанд сол калонтарай, вале гуфтию гапо, урам ба сину соли пирӣ расида. Яъне ман ба ҷои фарзандтон, шумо ба ҷои модарам. Чӣ хизмате шуд, мана занг зан, телефон ма ина дорӣ, ватсап ма дорӣ. Ҳозир бо ман ба ватсапи дастии худам бо ана Якм Москва омадам. Равонтон мекунам бо ба ӯ ватсапам. Омадам, якум бор телефона доданам, аму навасама шу додан, телефонро қатӣ карташ дар дастам додан, ҳамира ёфтам, баъд шумоҳоро ёфтам. Ҳами як 3-4 рӯз машқ кардам, иқа нимкола ёд гирифтам, хай. Хато мекунад одам, касе ҳастай? Алло, гап занен, модарҷон, гап занен. Связи модар часпид. Модарҷон, касе шуморо занг задестай чи? Овозат канда канда омадааст. Мегум, касе зангтон задестай? Не, пешакӣ як бор зангам задан, бо куштанаш. Мана, гӯш ку, модар, дар ягон нафар коди карта танате. Баъзе мошенникое ҳастанд, ки истифода мебаранд. Карта дорӣ? Карта дорӣ? Эҳтиёт куне, ки ҳамин момент мошенникҳо истифода мебаранд. Ҳозир ҳамун занги телефона бардорен, мега, ки ҳаминҷа як одам нависондаеста, мега, ки ман фарзанд шум. Ба фикрам, ё фарзанди дигитона, ё касе ҳаст, намедонам. Ҳамун занга як бор бардорен ку, киай. Кой чиш мебардорӣ? Э, духтарам, баъд мебардормаш. Вай духтартон буда, фаҳмо. Мефаҳмам, мефаҳмон. Дар иҷа нависондаеста, ки ман фарзандшон мешум, барои аввай гуфтеста. Аймадагим гап назадам, нав номрора ёфтаст, занг задааст. Гуфтам, духтарам залул нест, шумо занг заде, ман да ӯ тамошо мекардам, даи телефоно хита тамошо кайстадам, намебардорам, наметунам. Ва файрод кардам, ки биёе, ки ман наметунам, амира биёе. Одам Эмомалӣ Қурбоншоевич нависондаси. Рақамҳои телефони мана гир, бародар, да ман занг зан. Агар рост гуфтеса бошӣ, рақамҳои телефони мана гир: +7 952 225 69. Рақамҳои телефони мана гир, ман да занг зан. Э вай, шояд касе ҳастай, ҳила кардеса. Иҷа бисёри хеле ҳолатҳо мешавад. Занг зан, бародар, дар рақамҳои, агар рост гуфтеса бошӣ, дар рақамҳои ман занг зан: +7 952 225 69 33. Занг зан дар рақамҳои телефони ман. Хайр, Худованд фикри моро кадай, Худованд фикрта куна. Парвардигор хокаб гири зар бигарда, Парвардигор дунаи бараката дар сарат брезуна, ҳафтпуштата раҳмат куна. Парвардигор, дар ҷое бошӣ, соқ саломат бошӣ. Худованд ай балоҳои замину осмонӣ нигаҳдорат боша. Там дар қатори бачаҳом, вақте ки ман дуо мекунам, аввал одамои ғариба дуо мекунам, баъд бачаи хидмат, ки Худованд дар ғарибай, Худованд нигаҳдор шу боша ай балои замини осмонӣ. Баъд ай Худованд талаб менам, ки Парвардигор, дар чӣ мушкиле боша, бачаи ман наҷоташ биде. Парвардигор, як хат хабарша бар мо бирасон, ки ам як хат хабарша бар мо бирасон, ки биёвем. Худованд Парвардигор насиби дидор мекунад, ки бо ҳамдигара бибинем. Омин, омин. Омин. Худованд, ҳамқа орзу дорам, ки бачама биёвам. На тори сари фарзандакош дига умед надорам, дига Худованд ай дунё бикша. Ҳамира бетори сари фарзандош барам, ки падарӣ куна, нигаҳбин куна. Иншаалло, иншаалло, пайдо меша, модарҷон, зиқ нашав, ба дуо бош. Ҳоли иншаалло видеош мекунем, мепартоем дар шабакаҳо. Бо ман блогерора мегум, ҳама блогерора мегум, иншоалло якҷоя видео мекунем, дасти ба даст дар каналомон мепартоем. Ва ёрам, манам, ҳама ҳами кадом шиносое ки ҳастай, ҳамаша мегум, дар ҳама ҷо паҳн мекунанд. Мисол, пайдо меша фарзандтон, зиқ нашав, фақат ба дуо бош. Ҳола тамом, иншаалло, ба дуо бош, ҳамаш хуб меша, ҳамаш нағз, иншаалло. Парвардигор нигаҳдор ту бошед. Ҳамин Эмомалӣ Худованд дар Ҳамин одаме, ки ҳамиҷа нависондаси, ту номрои телефони мана гир, дар Ватсап ман зан зан. Бародаро, холаҷон, ҳамин картата рақамоша бо дар ягон кас натӣ, эҳтиёт ку телефонота, ки бисёри одамо беҳад худо бехабар шудаган. Бо ягон кас фиреб накуна, гува ҷои бачата медонам ман, да пулпарто ҳами хеле гуфтан. Ҳами гуфтам, пулпарто дон, ки дурӯғ меган, мошенникоан, бовар накушонанд. Бобои Лангари. Фаҳмидам бисёр. Ина бобои Я ҳафта шидам. Ина бобои Лангари эфир дуромада, нависонда, ки салом алейкум, ҳамин модара барои бачааш мега видеоша тайёр кардеста будум. Ина бобои Лангаринам, иншааллоҳ, видеотона мепарто дар каналаш. Иншааллоҳ, мо худмонам мепартоем, ҳама каса мепартоем, дастгирӣ мекунем, иншааллоҳ. Зиқ нашавем умуман. Худованд баракату бидад, бараката дар сарту брезуна Парвардигор. Худованд нигаҳдорту бошад, дамуту хор назанад, дастоту хор назана Парвардигор. Худованд ҳамаи бачаҳои тоҷик, бачаҳои моанд. Номи бачатона як бори дига гӯен, модарҷон. Ҳамиҷа бачаҳо пурсидест, номи бачатона як бори дига гӯен. Атоев Зикрилло Маҳмад, 8 марти 1987. Атоев Зикрилло, соли таваллудаш 1987. Оли видеош, оли бача, ҳамиҷа нишон тим да як бори дига. Оли ҳамуҷа президент дар дастгоҳ дар чӣ кардам, ҳамуҷа бо як варақ партофтам дар ҷои кораш, ай спецприёмора, адресоша, ҳамаи ҳамёро ҳамуҷа навистагӣ ҳаста. Инеми суратҳо, ай, короче, ина модар ман дар рои карай. Хоб, як бор пеш мебарам, диден сурати бачаша. Ака, ӯ суратгир набуд, амо одноклассникта пешакӣ чанд сол пеш монда буд, ҳамин суратҳоша доштем, дар чиш ҳамёра баровардем. Хай, иншааллоҳ, ки пайдо меша, модарҷон, зиқ наша. Рақамҳои телефонтона ина ман сохранить кардам, хола. Умуман фикри чӣ накун, дуо кун, дар намозо дуо кун. Иншааллоҳ, фарзандон агар зинда, соқу саломат боша, пайдош мекунем, хола. Бе ягон жди меня, на ягон жди меня рав, на пул расход кун, на ҳичи. Ҳамин шабакаи ман худаш ранги жди меня шудагиай. Ҳамин одамое, ки, алҳамдулилло, ба фазли Аллоҳ, ай ҳамин шабака мо видеош кардем, пайдо шудагиам, ай жди меняра бисёр шудагиай, хола. Умуман фикри нито накун, фикри хуб, фақат фикри хуб, вообще фикри. Адресои роӣ кардам, адресои, мақсад, Санкт Петербург як ҷо кор мекард, як ҷо чӣ мекард. Газета бинӣ, мефаҳмӣ, кай гум шид, кай дар ҷо кор кард, хеле кард, ҳамаи чиё нависагиам, ӯра бихонӣ, баъд мефаҳмӣ. Оли мехонам ҳамаша, иншоаллоҳ, мехонам, хола. Ҳозир иними ман хондестам дар иҷа, бо иншоаллоҳ мехонам. Иҷа ами бобои, модар, шумо як минут поёнда, шумо як минут поёнда мебурорумтона, поёнда бесен. Ами Лангарӣ омадагиай, бобои Лангарӣ ҳаминҷа гуфтесай, мана доб кун. Бобои Лангариро доб мекунам, як бор суҳбат мекунем, бо ҳамроҳ мекунем тон, бо ватсаптона сохранить кардагим, бо суҳбат мекунем. Зиқ нашам, хорошо? Майли. Ба дуо бош, ба дуо бош, иншаалло. Дуо фақат, халос. Иншоалло. Дуои модар ҳама вақт ҳаққи фарзанда, ҳаққи ғарибо доим. Дар баробари фарзанди худат барои морам дуо кун. Дарди аз даст додани фарзандаву гум кардани фарзанда, модарҷон, манам хушрӯ медонам, манам чашидагӣ дар дорам. Барои манам дуо кун, барои фарзандои гузаштаи манам дуо кун, ки Худованд дар рӯзи охират дастгири рӯзи охират шаванд. Омин, Худованд ҳам хел шава, Парвардигор шуморо ай фарзандот. Ай дарди дилат, ай сӯхтаи ҷигарат огаҳам, модар. И дарда морам чашидагӣ. Доғи пар модар та ай фарзандои аввал падар та, ки фарзанди падара дигар намеёбӣ, баъд ай фарзандакота, ай хита, ай занта, ай фарзандакота, ай хешта бода. Омин, зиғ нашав, модар. Худованд нигаҳдорат боша, Парвардигор. Майли, хоб, модарҷон, ман бобои Лангариро добавить кунам, майли? Майли, Майли. Худо нигаҳдоршу боша, Парвар. Парвар. Мекунам, бо шумо қатъи алоқада мебурам, иншоалло. Э, бародаро, Эмомалӣ, ранги ӯ Эмомалӣ ҳам мошенник о бисёранд, ки рӯшана сиёҳ мекунанд. Хеле гапҳои ҳавоӣ ҳавоӣ нависондан мегӯянд, одам рӯша сиёҳ мекунанд. Ӯ дуромад дар эфир, касе буд, хчая нишон дод, нишон дод, биромад, рафт. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алайкум ассалом. Устод Исмоил бародар, хуби, тинҷӣ? Салом алайкум. Алҳамдулилла. Э, даф кне вай беақла вай Эмомалӣ. Ҳамҷа боши, як бори дига дар рақами ватсапи ман занг зан, ман номрои ман агир, ман занг зан, агар рост гӯӣ. Чокари бобош, соз, тинч, хуб? О, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Шумо созен, хубен, ҳама хубе, бародаро созен, хубе. Чӣ гап ҳаминҷо нафаҳмидам. Ин модара хуб фаҳмидам, ки бачаша гум кардасая. Ман видеоша тайёр кардам, видеоша тайёр кардам, суратоша обложка додам, гуфтам, тайёр кунанд. Чӣ гап ҳаминҷо нависондеса, модара фан карда? Ма модари комша фан карда бошам? Кира фан кардӣ? Чӣ мехоҳам, тай комментария як кам та шумо та исусу бибар, бихон. Охи, ман ҳамуҷо 20 ша чор никам. Не, ман хондесем комментариёро. Ин модар дар вақти гапзаниш гуфт, ки бобои лангарӣ дар роҳи кардагим ҳамин чизора. Ҳамин рӯз гуфт, яду бор занг задам, оли ҳамин аввал эфир тамошо ки чӣ гуфтага. Яду бор занг задам, гуфт, телефонома ҷавоб надод, барои аввал гуфт, номрои шуморо ёфтум, бо шумо да буромадум. Занг мезанам, мада бировард, мада ҳақиқатан да занг забр. Ма гуфтамаш, гуфт, ки намбе чи 350 000 гуфтесам барои ждите меня. Ма модар гуфтам, ждите меня ту чӣ кор мекунӣ? Гуфтам, мо ждите меня ва ҳами ба дохубои имрӯз гап забдам қатис. Гуфтам, ки ҳами ждите меня да ҳозир мо ҳами чием? Гуфтам, чӣ кор мекунӣ? Ура гуфтам, мерай сум расход мекунӣ, гуфтам. Ози манам ҳамина гуфтам, шаки. 50 000 дар 350 000 бира бигир, дар ҷони ғарибат бира бихир, катагӣ ки бигард, чӣ кор мекунӣ, расход мекунӣ? Чиз кунанд. Меги, комментариёта хон. Ман комментариёро ҳамаша хондесем. Уҷа ӯ модар гап зеса, ман байни гапи вай буромада, ӯ комментариёда ҷавоб тиюм. Да уҷа чӣ гап меша? Ӯ модар гирия кара гап зеса, ман Комёб, шарт нестай, ки ман дига каждый ша қати ҳама гап занам. Ма обязан нестам қати ҳар як кас гап занам. Дӯсту мегӯӣ, ки баъди суратҳо қатиш гап за. Мара вақти суратҳоро мара ҳамун дина партофтагӣ буд, ҳамун замон партофтагӣ буд, одноклассник гирифта буд, партофта буд. Дигар шарт нестай, ки ҷура ман ҳамин қати ҳама гап занам. Мара 200, 300 нафар рӯзиша занг мезанад. 200, 300 нафар зангат бизана, дигар намедонӣ куҷора биқапӣ. Фаҳмидӣ, бародарҷон? Бобои лангарӣ, биё, вай нак, гапа вай накунем, кашола накунем. Гуфти, ҳамун гапо монем, бишен, ҳамин гапа раваи мардум любой хелда гап мезананд. Модарҷон, зиқ нашав, ҳамаш меша, иншоалло. Мега, бар сари фарзанди одам ҳар чӣ ояд, бигзарад, ҳамаш мегзара, иншоалло. Иншаалло, пайдо мешава, иншаалло. Бародаро, ҳама каса ба дуо бошен. Пагоҳ видео мекунем, мепартоем ша ҳама каса. Оҳ, салому алейкум. Ассалому алайкум, бобоҷони красавчик пайдо шуд. Чӣ хеле? Чо карди, ака? Чӣ дори, нази тинҷӣ, ба хайр аст? Алҳамдулилло. Ами ям модар фарзандша кофте сабда, авай видео кардан дар кора. Пага иншоалло мекунем. Алло, салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Буромад берун, буромадага неста, бобоҷон ада эфир. Не, не, ами эфири ман да бобоҷон ай дуромадага. 200 марди ҷангӣ беҳай 100 000 бародар, як дона бошад, тамом. Туғри ай буд, нав дар эфир буд, нав дар эфир буд, буромад охи. Ина бод, иншолло, ина бобоҷон омадагай, бод дигаришум. Дар як эфир ду кас метавонад омадаву, хеле бисёрӣ неста эфир. Майли, майли, дар эфирм гап заданам, майли. Шукр, Исмоил, боз сози, бародаро. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Худо як модар аз ноҳияи Панҷ будай, ҳамун фарзандша гум кардагӣ будай, фарзандша кофтиса, мега ки мақсад барои ёфтанаш кӯмак расонен. Ози видеош мекунам, бо суратҳоро дар хитам рӯй мекунам. Хитам як ду даҳан гап зан дар борааш, як ҳамакаса дасти ба даст кунем, видео кунем, партоем. Тамом, иншоаллоҳ. Холов, сози, тинҷӣ, алҳамдулиллоҳ, ба ҷури тинҷӣ. Вай мега, ман жди меня мерам, мега. Гуфтум, хай, хола, иншааллоҳ, мо бе мо аввал я паҳнш кунем, ку ягон фоида надод, бо барои жди меня рафтантам, иншааллоҳ, ки кӯмак мекунем. Коро чӣ хел, наст, тинҷ, ҳама хуб, бачаҳо, сози, тинҷӣ? Ҳама хуба, алҳамдулиллоҳ. Парвардигор сарбаланд бош. Ҳама нағзай. Ҳичер ҳама гарму нармай, ҳама тинҷай. И ақиб ша мух часпондум ку, не болора иҷа тиёр шид, не иҷа бурмад уҷай. Мана бо ақиб ша задем, де таб як як бора ҳамара намешид ку. Мегӯм ки як як бора ҳамара зада намешид, ба он хотир як бор пеша задан, ин тои роста. Дина рафтем аиҷа то ин ақиба задан. Дига бобоҷони кал нест, бобоҷон красавчик. Ҳол меброям. Ҳоли хуб, хуб фахр кунед. Ассалому алайкум. Худо хайр. Чӣ ҳол дорӣ? Чӣ кардед, Насрин, ҳарфҳо дида қавқот болои тофтагӣ? Э, аҳамият надӣ, комментари шери наран, як рӯз, як рӯз мефаҳмам. Я масада. Дига чӣ гап хабара? Алҳамдулиллоҳ. Салому алайкум. Алҳамдулиллоҳ, шукри Парвардигор. Парвардигор зинда бош. И азоба ҳар кас. Ҳозир ҳам картинкаҳоро роид мекунам, баъд гира ваёро як видео кутрам. Ҳамон парто, иншааллоҳ, мепартоемаш. Я дасти ба даст видео кунен, агар дар ягон ҷо боша, Аллоҳи нозанин худаш соҳ саломат зинда боша, иншоалло, пайдо меша, видео паҳн шаван ҳама ҷода. Ҳозир бо ман Иншааллоҳ. Ҳозир бо ман мебурам, Шаҳлои Гулхоҷаро мегӯм, вай дар каналаш мепартои сусу паҳн мекунанд, иншоалло, пайдо мешавад. Шаҳлои Гулхоҷа кие? Шаҳло журналисти Радиои Озодӣ ку. Радиои Озодӣ. Шумо мана дар ҳамин безебим, дар ҳамин бенурим камкам омӯхта шавед ва ман ки ман хушрӯшам, дига ба назар намегирам шуморо, так что кало ба пеш. Я видео кун дар ҳамун Инстаграм там парто, Инстаграм там актив. Ман Инстаграм 4 рӯз, 5 рӯзи дуромада натуниста истодам. Чуа? Чор, намедонам, парида чӣ кор кара, медурой, загрузить мешавам, мебини смс дунё омадаест, ҷавоб гуфташ нашудеста. Дар дигар инстаграмҳо медуром, левый, который дорум, медурой, тамоман дигарам хушрӯ кор кардастам. Инстаграм бибин, чанд қаши дар пеш надурмадам. Алҳамдулилло, соз, тинҷ. Пабло Эскобар, бобоҷон. Самир, ай сари ман дилет нашура, ин мӯҳай часпондемаш. Ҳамин мӯҳра ки ҷо мегиранд, мечаспонанд? Ай тарафи паси сар, ай пушти сар мечинам. Оста. Оина, оина, бобо ки бобои лангаринам, алҳамдулилло, видео кардагия, мепарто дар каналаш, иншааллоҳ. Ина Бобоҷон 88 гуфти, ина Бобоҷон 88 ҳамоз дар эфирай. О, Бобоҷон 88 ин амоли, иншаалло, видео мекунад, дар каналаш мепарто. На жди меня гӯ, на гуфти ӯ гапо, жди барномаҳои хеле пул. Худмон, иншаалло, дасти ба даст мекунем, мардуми тоҷик, иншаалло, ҳама каса видеош мекунем. Машаалло, Муҳибулло, беҳтарин Муҳибулло, бар иншаалло хизмат мекунем. Замини осмонӣ нигаҳдор бошад. Омин, омин. Холаҷон, дар ин шаби хита ғам нате, рав ба ҳазрак хор, рав намозакота хон, як дуо ку барои мо, дуоҳои хуб кун, дуо ку, ки Аллоҳи нозанин ана мушкилиҳои тамоми мардуми муҳоҷира, тамоми бародару хоҳарое, ки хайрхоҳ ҳастанд, дар роҳи хайр ҳастанд, ҳамашона мушкилиҳошона Аллоҳи нозанин ҳал гардона. Гуфти ҳамун гапо, ки ҳамамон дар роҳи сироталмустақим бошем. Аллоҳ ҳамаи моро ҳидоят кунад барои рост ва фарзанди шуморо, агар зиндаву соғу саломат бошад, ба роҳи рост Аллоҳ ҳидоят кунаша, то ин ки пайдо шававу ба шумо занг занад. Дуогӯ бош, модарҷон, ба ғайр аз дуо фақат аз Аллоҳ талаб кун, модар. Аллоҳи болои сар, агар Аллоҳ хоҳа, тамоми дарҳо кушода мешавад, тамоми мушкилиҳо кушода мешавад. На жди меня гӯ, на жди гуфтию гапҳо, ягон чиз. Пага ҳама каса видеоро дастгирӣ мекунанд. Бачаҳое, ки дар зиндоноанд, барои зиндониё дуо кун, модарҷон. Бародарои тоҷики худмон, мардуми мусалмон дар зиндонҳо қарор доранд, хизмат мекунанд, барои ваё дуогӯ бош. Умуман, барои тамоми мардуми мусалмон дуогӯ бош, модарҷон. Фақат дуо кун, ай Аллоҳ талаб кун, ай ягон бандаш ягон чиз талаб накун. И банда ку ҳеҷ чиз ай дасташ намебиё. Ҳар коре одамизод мекунад, ин фазли Аллоҳи покай. Иззатам, шӯҳратам, ҳамаш аз ҷониби Аллоҳай. Мушкилиҳои ҳамаи моро Аллоҳ худаш ҳал мекунад ва аз дарди дили худат, модарҷон, Аллоҳ медонаву гуфти ӯ гапо, одамое, ки ҳамин дарда чашидагиан, ман ҳис кардам. Модар, ман ҳамчун фарзанд барот, иншааллоҳ, хизмат мекунам ҳама тарафа. Ба ҳазир рав хора, ба ҳазир рав хора. Занг, о, холаҷон, дигар вай накун, ман пагоҳ худам ҳатман зангат мезанам, видео мекунам, мепартом, бо айни эфир суҳбати карагитон мепартом. Фақат як илтимос, модар. Баъзан аз мошенникое пайдо мешаванд, ки рақамҳои телефони шумо да занг мезанану ба мегӯянд, ки мо бачата медонем, мо да пул гузарон, ҷоша мегем, хел хел. Боваршон накун, модар, ки беҳад истифода мебаранд ҳаме чиз. Кадоме чиз зангет мезана, мана гав зан, ки Исмоиле фалони одамам хеле гуфте, тамом. На рақами картата теу, на ягон коду, на ягон поду, ягон чи натеда ягон кас. Чанд рӯзи тамошо кам, тамошо кам, хеле бофаҳмишем чӣ шид. Беҳтарин. Бофаҳмам, битонам ҳамаш блогерора тамошо кардам, мақсад дидам, фаҳмидам, баъд номер гуфтам, чӣ кардам, на вақта Худованд бе ҳамин рӯза туғриш кард. Хай, Худованд нигаҳдор боша. Худованд амакам хел шишти шишти, Худованд амутас аз шумо ҳаракат, аз мо баракат. Я ҳаракат кунда, Худованд шуморо сабаб куна. Худованд бо як кори як касигаша сабаб куна, бачаи мо ҳам пайдо шавад. Зинда бошӣ, модарҷон, фақат ба дуо бош. Алло нигаҳбона. Бош. Омин, омин. Майли, ба ҳазир хора, хола, дигар. Як дуои хуб, Исмоил, як бародар як шав ёдум дод, гуфт, ки фақат касе душноме набгӯ, ки ҳамин шайтон мега, ҳаромхӯр мега, бугӯ: «Парвардигор лаънат кина ҳаромхӯра ва таъматиша». Агар ман шайтон бошам, Парвардигор мана наълат кина, агар ки дусар дорад, дуо набоша шуморо. Модарҷон, парод ба оли минут, ака. Алло нигаҳбонат, модарҷон. Ба ҳазир рав, хорав. Ҳамун одаме, ки дар бар тай ку, ҳамун одам ёштарай, фаҳмонша, гапҳои мана гӯш карестай. Ягон одам да гӯш ку, хоҳар меши, апа меши, ягон одам да коди телефони модара ё ягон смс ё ягон чиз натиен, майли? Барое ки бисёр фиревгаро бисёрам, бо иҷа ҳилагарам бисёр айда дар байни мо. Беҳтарин. Саломат бошӣ, модарҷон, Алло нигаҳбонат. Чанд рӯз ҳаматура баъд пай номро шидам. Беҳтарин. Худованд нигаҳдор. Омин, омин. Парвардигор ҳамаи моро ба рост ҳидоят кунад. Худованд хайртон диҳад. Фиребои худмон беҳад беинсоф шудаган, мошенник о, ба худо. Ҳамун даврао морам чанд занак аз шумо шо гирифтам, 5000, 10 000 додар дар иҷои тари аст. Оби дидаи ягон кас пеши раҳшонро намегирад. Яташ ҳаму ҷа буда, ҳам Питери шумо буд, чӣ ном дошт? Алиҷон. Алиҷон. Ай Питер ва кам буда, ки ҷо будам, хеле буд. Парвардигор лаънат кунад касе суми масҷида хӯрда ва туҳматиша. Гапи зиёди дига надорам. Холмурод, раҳмати худо, Холмурод, саломат бош, саломат бош. Нигоҳ кунед, бародарои азиз, Исмоил Тоҷик, Исмоил Тоҷик, Исмоил Тоҷик як бандаи оддӣ ай, як инсони хокӣ. Бобоҷонам боша, ҳами хел. Мо ҳамамон як махлуқем. Аллоҳ розӣ ай, сабаб мегардона мову шуморо, шуморо сабаб мегардона. Аслан шумои сабабгор, баъдан мо. Шумо паҳн мекунен видеора, шумо дастгирӣ мекунен видеора ва барои ёфтани ҳамин одамои гумшуда ё ин ки ягон ниёзманда кӯмак расондан шумо саҳми калон мегузаронед, шумоен саҳмгузор. Мо фақат ҳамун, чӣ мегӯянд, як восита мегӯянд, чӣ мегӯянд, як мактуббар, ба мисли як хатбар мешавем дар ҳамин байн, як чӣ мегӯм, як бандак да гӯем, як банда, тамом. И фазли Аллоҳ ай. Метавонад дар ҷои ман дилхоҳ одами дар ҳамин эфир будагӣ бошад. И ягон вақт, илтимос, ҳамин гапа ҳаётон набурорен, ягон вақт одама бисёри бад таъриф накунен, барое ки ҳамин одам таърифи бадаш шинаваку таъриф зада мешавад, осмонӣ мешавад, фаҳмиден? Барои ҳамин ҳавоӣ бад накунен, одаморо бардори бад натиҳен. Хеле мисол, чӣ мегӯянд, тав мекунен. Баъзе аз инсонҳо ҳамин як хусусияти кибркунӣ, як ғурур доранд. Ҳамин ду бор ҳайбалеш ки дига ҳаво мегирад, любой корро мекунад, як чӣ худ мефаҳми, лингишай осмон омад. Барои ҳамин гапи зиёдтиқ не, фақат дуо кунем, ки Аллоҳ дар роҳи сироталмустақим, дар роҳи рост ҳамаи моро ҳидоят кунад. Тамом, дига ягон гапи зиёдтӣ не, ҳамин гап баса. Сбор намекунем. Барои чӣ сбор кунем? Шумо каланге дига, ҳамин кас я чизе гуфт, давида видеош кунем, сбор ш кунем. Ҳамин масъалаи сбор у ҳамин мардума беҳад эҳтиёт шидан дар кор, беҳад эҳтиёт шидан дар кор, ки суистифода мебаранд. Ҳамун навори динам партун дидиш, гуфтам, дар шаҳри Екатеринбург. Унам худо раҳм хӯрдаму карта парта гуфт, намондамаш. Гуфтам, не, мардум бира бибинанаш. Ба худо, имрӯз соҳибош буромадан, як шерои наре бидиҳанд, ки беҳади беҳад. Ӯ одамо дар ҳолати сӯхту пухтум, чунки дар саршон меояд, як шерои нар, як бою ба давлате бидиҳанд, ки ҳамин бача худаш 10 мошин дошта, 10 мошин, это не шутка. Ҳамин бачаи ба пушт буд, 10 мошин дошта. Просто авария мена, ба сари даҳа мошинша мерава, мегарда, меояд, ки дар авария мена, мешкана, гум мешавам. Хел наворша удалить кардам. Просто мегӯм, ку эҳтиёт шидан дар кор. Ҳамин шоири як шеъри хуб дорада, мега, ки ҳазорон корвон рафтанду давдав, ҳанӯзам ин сагон доранду ав ав. Мега, ку ҳамин одамои дашном кардестен, и шеър ба шумо тааллуқ дорад. Ҳазор корвон рафт, чандин нафар тарк карданд, вафот карданд, не ки шумо ҳолиам ҳамин як гапа қапида местен, ҷангандозӣ. Ҳоҷи Маъруф, ҳамо сбор накардем. Ҳоҷи Маъруф ба як кас муроҷиат кард, Ҳоҷи Маъруф ба як нафар муроҷиат кард, ба Исмоили Маҳамадзоир, ба нувераи ҷаноб, ба ҳама накард. Мо карта намондемш. Бибин, бо имрӯз гуфтанд, ки корш буд, ки видеоро удалить, ки мо видеоро удалить кардем. Бародаро, нигоҳ куненда, первый очередь ҳақорати шумо дар хитон меравад. Барои чӣ гӯ? Барое ки шумо ҳақиқата баъзеҳотон намедонед. Мумкин манам надонам, мумкин ҳамин гапҳои шумо рост бошад ё мумкин набошад. Дашном накарда, ба гап фаҳмонда мешавад ку ҳамин чиза. Гап дорӣ, ту сомнение дорӣ, ту, мисол, ай ҳаромхӯрӣ ҳамин бобоҷон сомнение дорӣ, равен, корхонаша медонен, ҷоша медонен, равен, шинен, мардак борӣ, гап занен, гӯен: «Э, мардак, хуб, иҷа шин, мо ай ҳамиқа ҳамиқа кори ту сомнение дорем, байни худтон ҳал кунем, бироен, равен». Инай мардак мешинен, ҳақорат мекунен, ҳам худтона гунаҳгор мекунен, ҳам ҳамаи одамое ки ини эфир да шиштагиану комментариҳои шуморо хондесиян ва ёрам гунаҳгор мешаванд. Охи, шумо ҳам худтона гунаҳгор кардесен, ҳам гуфтию гапо мехондагиро гунаҳгор кардесен, ҳам мефаҳмидагиро, ҳамаро дар гуноҳи худтон хуш кардесен. Баъд як чизи дига: ҳамин рафту модари шумо дар ҳамин эфир тамошо кардаиста бошад, ҳамин дашномои шуморо хона, шумо изо намекашен дар пеши модартонам? Ҳамин шумо, значит, дар пеши хонаводатонам ҳақорат мекунен, барое ки дар байни 400 нафар ҳақорат кардесен. Ай ба ин мардакои хуб, ай занҳои тоҷик шарм дорен, ақаллан ай Аллоҳ ки шарм намедорен. Иҷа занҳо хондесиян, иҷа ай бародарое ки синну солшон ба ҷое расидаги, ай ҳаваё шарм кунен ақаллан. Э, як гапи соз занен, э, бача, шумо неки. Муслим аст ки я дар экран. Э, Аллоҳ шоҳида, ман пушти ягон каса нагирифтасем. Ман дилам барои шумо месӯзам, ман шуморо фаҳмондасем. Гап дорен, ина равен, паси экран, гуфти, аво занен, ҳамин бобоҷон қат як ба як буроин, занен. Агар як чи гум рум сиё ҳақорат накӣ, бародар, дилам барои ту месӯза, ки дашном мекунӣ, гунаҳгор мешӣ, дигаора гунаҳгор кардеси, тамом. Пули колия да падараш, пули масҷид дар хонаи Худо. Бо ки чӣ мегӣ, бо чӣ бугум шуморо? Чанд сум гуфтан тавхӣ? Ман бепулам охи, ман рекламаш карестам. Давомшам бепулая? Ҳамаша бепул. 5000 расид додам, бо 100 000-ам бировардан додан барои реклама. Алҳамдулилла, хеле одам, я 300, 400 одам шу овардам, фикр ку, ҳами реклама. То ҷое хабар дорам, кори Ҳоҷи Маъруф бояд бичида бошад. Не, беҳтарин. Кам намедонам, гуфт, кор бичидай, удалить ки. Гуфтам, майли, удалить чӣ кардам. Метрои Приморский, Железноводский 68-да, даҳани дари метрои Приморский, сеюм линияда. Бобои Лангари ҳозир ҳаминҷа буд, бурма, намедонам, пиёқодим нестай. Бобои Лангари насрениш парид, буромада эфир. Бо чуа? Ту мега ки сусна нигоҳ мекунӣ, комментариҳоро нигоҳ намекунӣ, намехонӣ. Модар гап зесай, ман дар байни баёд комментариро ҷавоб дода наметавонам ку. Не, дар ҳолати гап задан Исмоил гап заиста, хел дар ҳолат ҷавоб метиҳем, намешава. Бояд гапша тиёр кунад, баъд ҳаракат мекунӣ, ки чӣ кор кард, ҷавобаш бугӯ, иншоалло. Поён да одамо ҳақорат мекунад, сахт мераса сераноям инсон. Не, Лангари бечора, смс Лангаре мебинӣ, ба худо мекафад телефонаш. Ҳама ба физически намешава, ҳам зиндагӣ дора, бояд ин кор бошад. Ҳамин ман худам ку қайс билетҳои авиакасса, ҳарчи ҳамин додарам аст, ҷавоб метиҳад. Ҳамин ман худам ози ӯ канали калонам надорам, гуфти ӯ гапо, бо дар корҳои хайр зборм борам намекушам. Ҳамин телефони мана аҳволша дидагӣ чӣ хеле охи. Ҳамин як рӯз телефон ма ҷавоб надодам, инами хе боло кардам, боло кардам, боло кардам, ҳамин хе раф, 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 ҳисоб кардам, 100 чун чандта шуд, даша дига ҳисоб накардам. Як рӯза ҷавоб надодагим. Масъалаи кира Аюба кор надорем, масъалаи силтавхонаро ҳам кор надорем. Унҷа модаро кор кардем, унҷа як ҷои нозанинае. Ҳамин теморо ҳам кунковакӣ накунед. Уна ҳамун ҷое ки шумо ҳозир силтавхона, пултавхона гуфтастед, рӯзи кориш 4000 шида, 4000. Касе документ дорӣ, марҳамат, бира, 120 000 мегирӣ. Ягон ҷо ҳозир хеле ойлика наметиҳанд. Ай соати 7-и бега то 7-и саҳара, ай 7-и саҳар то 7-и бега бира, официально кор кун, бо чеки патент ҳар моҳа чанд сум мешавам, Исмоил? Ман намедонам патент чӣ хелай. Ҳамун чеки патент дар уҷа, дар иҷа ҳафта ё панҷа чеки патента бо метиҳанад, мефаҳмӣ, чанд сум мешавад. Я одам нависонда: «Бобоҷон, ман бисёр ҳаромхӯрат мегуфтум, баъди ҳамин дуо тарси». Ман не, муҳобило, мо шуморо хонда истодам, чанд бор шумо менависед, бародар. Мегум, ки ин ҳамин бобоҷон 88 официал намега, дар хона, дар пеши ина гудак ма, ина бачаак ма, парвардигор, мегум ку. Ҳарому залил бигардона, лаънат кина касе ҳаром хӯрда ва таҳматша. Бародарҷон, ман накардам, нагуфтам. Касе три кор эсем Шариф шери нара, майли, хуб бирайдимам. Эсем Шариф шу чафта кунем, Макс. Фаҳмонда намешавад баъзеш, мутаассифона. Сар чокади 88 сара муҳ часпондум, красавчик мешавам, дида ина. Вай чӣ процент хӯрдай, мегам, процент хӯр, чӣ процент хӯрдай? Че мегам? Я одам маъруфа бу процент хӯр бро. Не, дурӯғ мегам. Маъруф ҳаромхӯр на, маъруф дар мусирка кор менаву ҳаққи як каса намехӯрад. Албатта, ай рекламаш мегирад, аммо ҳеҷ гоҳ чӣ намекард, ҳеҷ гоҳ суми ҳаром намехӯрад маъруф. Парвардигор ҳама умро бароси. Касе масҷид рафтагия, масҷид моро дидагия, бародаро. Нигоҳ кунен, як чор мисра шеър мехонам, маъноша хушрӯ фикр кунен да, тамошобинои азиз. Чӣ мега? Мега: ҳар ки омад ин ҷаҳон, як кафан печиду рафт. Гӯш кунед: ҳар ки омад ин ҷаҳон, як кафан печиду рафт, аз макон ё ваз мақоме ногаҳон ғелиду рафт. Ҳар ки ранҷонид дилеро дар давоми зиндагӣ, хост наранҷад ваз касе, хост наранҷад ваз касе, оқибат ранҷиду рафт. Фаҳмидед? Нигоҳ кунед, маънои шеър чӣ қадр бузург. Мега, як каса ранҷонд, вале намехост худаш ранҷидан, не ки дар охир ранҷиду рафт. Маънош ки чу гапо гапои гуфтагиш ба сараш омад. Метро Люблино, ҳиҷоми мо дар метрои Люблино. Номрому 937 733 93 93. 10-и сар то 10-и шаба кор мена, без выходной. 2500 ки даи фитобочка, душ, массаж, банка манка ҳамаш медурад, бо подаркат мекунанд, мехӯрӣ, мегардӣ. Ва ҳазур биё, иншоалло, дар хидматем. 937 733 93 93. Ҳоҷӣ занг назад, бобоҷон рафтагиё, нафаҳмидам. Ҳоҷиё занг назадан, бобоҷон. Ҳоҷиё мега, ҳоҷиёи рафтагӣ занг назадан. Намедонам, киё, кадом ҳоҷиёро мегӯй. Лангари барои чӣ удалить накард, намедонам. Манам нав удалить кардам видеои маъруфа, нав ами телефон кардам. Эй ту оне ки Худо умрат амонат офарид, аз барои бандагӣ ҷонат саломат офарид. Гӯш куне, мардум, бо миллати тоҷики мо беҳад мафкураи бақувват дорад. Як бор фикри гузаштаотона кунен, ами гуфти гапо, ҳиссиёти шеърфаҳмитоно, шеъргӯиро подключать кунен. Ин дар хуни мо ҳаста, генетически мо. Нигоҳ кунен, мега: эй ту оне ки Худо умрат амонат офарид, аз барои бандагӣ ҷонат саломат офарид, маъюбону маъюсон дар бистари беморӣ хоб, бин чӣ неъмат, ки туро пои равонат офарид. Пас чаро зикри Худо бар лаб надорӣ, эй фано? Метавонистад ки гунг, аммо забонат офарид. Чун давӣ аз пайи ризқу бехабар аз файзи ӯ, рӯзиро ҳар рӯз ба ту дар субҳу рӯзу шомат офарид, то набошӣ рӯсиёҳ фардо рӯзи растахез, ӯ ҳабибашро ба ту дасти башорат офарид. Мушриконро рӯзу шаб дар мотаму андӯҳу ғам, муъминонро лаззату ҷону бароҳат офарид. Кош ту будӣ бандаи некаш, анис донӣ, ки ӯ аз барои диданаш дил беқарорат офарид. Маънои шеъра фаҳмиден ё ки не? Худованд метавонист мову шуморо гин кунад ҳозир. Қудратера ки ними ҷошда звука нест мекунад, ягон чи ай дастмо намебиё, ҷошда дастомона шал мекунад. Ба оному дастое ки дашном кардесен, ҷошда ҳамон дастора шал мекунад. Чашмомона метавонад ҷошда. Аллоҳ ба ҳама чи қодирай, ҳама қудрата дорад. Эй, фикр кунен, як бор Аллоҳ агар моро шал мекард, чӣ кор мекардем? Дастомон агар кор намекард, ҳамун комментарияро нависонда метавонистем? Э, бачаҳо, камтар ақл ҳамихе включать кунен, мозга включать кунен. Ҳамин дашно ман на мулом, на ягон чи. Ман мутаассифона ҳамун вақт шуда нахондам. Гуфти ӯ гапо, ҷавонӣ кардем, кӯчагардӣ кардем, фирев додем падара, фирев додем модара, илми исломӣ наомӯхтем. Бечора отам ба ҳазор орзу умед бурд дар пеши аҳли илм, мо нахондем, беақлӣ кардем. Некем ҳозир иними мозга включать кунен, як бор фикр кунен, шумо чӣ нависондестен? Ман девона шудестам. Иними ҳозир комментариҳои шуморо хондестам, девона шудестам. Офаринои асабои бобои лангариву ҳамин бобоҷон. Ман ними як минут, 2 минута уже ку хиёл. Ором бош. Масъалаи ҳоҷиёро ӯ рӯз роиш кардем, ҳоҷиё бирафтанд, иншолло, дар ҳаҷанд. Бародаре гуфтааст, ҳиҷома дар хона боша, ай панҷ кас боло боша ё чор кас, меоем, иншолло. Ба ҳам хотир ба ҳамун рақамо занг бизан. Шахсе гуфтааст, Аюб тура биз гуфтааст, видео карда, Аюб шери нара, ун гуфтаам гира. Бо кия ҷавоб бугум? Акай бобоҷон. Мустафо. Коро, алҳамдулиллоҳ, як миёна аноли моҳи дига сар мешавад. Моҳи ҳиҷома моҳи дига сар мешавад, то 15-уми январа. Ҳиҷома ман аз дарди модар. Модарҷон, чӣ навишта истоди? Ман нафаҳмидаистам охи. Чӣ нависонда? Успеть намекунӣ ҳамаро. Бобоҷон хон мега ё калхон гуфта. Чӣ нависонда ман? Комментария бисёр ай, бародаро. Шумо як бор фикр кунед, қадар нависондаест, мо успеть намекунем хондан охи. Майли, Мустафо, навис, ба худо, дар сари бастагит фалон кунам, раҳмат. Ранги пири, ранги саги пири хари аблаҳ нависта. Шери нара, гуфтам. Алҳамдулиллоҳ, ман Аллоҳро шукрона мекунам. Аллоҳ мана беҳтарин махлуқ, яъне одам офаридай. Сагам мекард, мо чора надоштем, харам мекард, мо чора надоштем, ай дастмон ягон чӣ намемонд. Аллоҳ метавонист ҷош дад, гуфти ӯ гапо, ба ҷои инсон хар ба дунё меовардмон, саг ба дунё меовардмон. Ин қудратҳои Аллоҳ ай. Аллоҳ ҳама корда қодир ай, фаҳмидед? Ҳичи ай дастмон намеомад, сагам мешидем. Бале, муҳ часпондем, дар меоем, бале. Ҳиҷома 2500 рубл, бародар. Бародаро, бале, дар меоем, бале. Хуршед, ами як комментарияро 100 бор нависонди. Хол, ман комментария дар ҷавоб тем, ҳаминҷа фитна мехеза. Бор чӣ дар кор ҳами чизои, ҳами ҷангандозӣ чӣ дар кор? Биё, ҳами гуфти гапо, худои худмона гӯем, ай паи кору бори худмон шавем. Ҳами шумо аҷоиб хелинда, ба худо. Ҳамина модератормон. Майли, бародар, барои билет дар рақамҳои авиакассам занг занед. Авиакасса Исмоил Тоҷик, чиптаҳо ба тамоми рӯи дунё ҳастай. Бародаро, занг занед дар Ватсап, иншоалло. Ҷуниор, як бор мефаҳмонама. Ҷуниор навистагӣ, Нуриёр навистагӣ. Як не, дӯстои худо, ман дар ҳолате ки эфир мешавад, беҳад эҳсосотӣ мешавам, яъне шӯхию бозиёро мекунам, душном намекунам. Вақте мебинем, хейтеро мегӯянд, напартои машини исусу, бародарои шердил ҳаст, мепартоянд. Ҳамон ҳолат 580 ё 590 ҳазор ҷамъ шуд. Ман дар як шав то соати 5-и саҳар, як хоҳарам инҷа шикоф буд, 630 ҳазор ҷамъ кардам. Дар ҳамон ҳолат ҳама хел хурсанд, алҳамдулилло гуфта иста будам. Як кас ку: «Бобоҷон, дар руд нур намуда». Гуфтам: «Нур аз чикор мени, пила парто?» Яъне ки ба шӯхӣ гуфтам, пила партам ги, чикор мекунӣ ту нури одам биниша нига мени хел. Ҳама як гирифтан, ҳам қанчиқо дар ҷоҳошо монда истем. Ба он хотир се гуфтам, гуфтам гирам, мо парво надорем. Ҳасбуналлоҳ ва неъмал вакил. Ҳар чи бад кард, ҳусни моро Аллоҳ метиҳад рӯзи қиёмат. Касе бад гуфт, бад мебинад, нек гуфт, нек. Парвардигор ҳамаи моро бубахшад. Муҳибулло, моро ҳамчун бародар бахшидем. Агар ягон чи боша, мо ягон чиз, Аллоҳ бубахша ҳамаи моро. Муҳибулло, Парвардигор ҳамаи моро ба рост ҳидоят кунад. Як бор. Сарат нареза, бо ҳоли решаш ба қувват шудагӣ не? Не, не, ман оромам, ба худо, ман тамоман парво надорам. Духтур чӣ гуфт, чӣ кор нака гуфт? Ҳеҷ ки, ҳами пага мекушоем, меша, тамом. Нагуфт сара кам кор фармо? Не, не, вай ба кор ҳеҷ чӣ нагуфта. Не. Мақсад, корҳои асабӣ нагуфт, ки накун корҳои асабӣ. Не, не, итари кор. Тоҷикистон. Оз як гап бугум, охи, инами ин ҳамиҷа хароши навишта истода, чанд боши гапҳои пасту баланд. Ҳозир як гапш бугум, ба хафа мешавам. Ба худо, ман ҳамун раҳмати бибими хел камкам носа мезад, ҳақоратҳои хуб нишон медода. Ба он хотир ҳақоратҳои хуб медунам. Хароши, биё, як гапе нагум, дар минами мардум изо бикашӣ, бом баромад дар чишмо ҷунумо. Яке офаринои асаботон, ба худо, қанд тазан гуфти, ҳами иҷа одам нависонда. Не, ин яке ҳамин Муҳиббулло, яке аз беҳтарин бародаро, ина мега, ки рӯзе аз рӯзҳо ман тира душномо мекардам. Ба мурури замон мефаҳмам, ки инами, алҳамдулилло, ҳамаш тенҷ аст. Мефаҳмам, бо ҳама хуб мешавад. Ба он хотир гапи сахтшо намегӯм, мегӯм, худо ҳидоятон кунад, тамом. Не, Самир, ҳама хуба, ягон чи нестай, бародар. Ман ҳечи нагуфтам ку. Ҳама ёл зуба мечаспонем, ҳамаро шурӯъ мекунем. Хороший. Мустафо нависонда: «Бобоҷон, ман шумода комменти бад нависонда будам ва агар ҳақоратам карда бошам, гумони бад фаҳмидум. Барои мардак шӯхӣ чӣ, бари мардак шӯхӣ фаҳмидум, бубахшам. Маро мешиносӣ 100%, агар фаромӯш накарда бошӣ». Кӣ боша ин? Ина ди чанд одам ай худат бахшиш пурсиста. Не, бародаро, ҳама хуб аст, иншаалло. Агар ягон ғаждие мебуд, паси экран ягон ҷазира мебуд, якум одаме аз ман меканд, ина мардак меканд ё ки бародарои дигар. Ман биё як чиза мардума гум, нигоҳ куненда, мардум. Мо қатъи ҳамин бобоҷон шудааш гапомон гирехтагӣ шинос шудагем. Рости гапа гум, ай рӯзе ки ҳами якдигаримона гӯем камтар шинохтем, аввалош не, баъд баъдо як гапу чап байн монда шуда буд, як фитнае буд, гуфти ӯ гапо, як гапу чап буд. Ман вақте аз Тоҷикистон омадам, ман якум Москва паридам, омадам ба як ният, ки ҳамин одам ай пеш бинам, гапҳое ки дар дилам дорам, ҳамун гапҳоро гум шавам. Инам як чанд гап ман нагуфтагӣ буд. Вақте омадам, корхонаи ҳамин одам дир омадам, ҳамин хе будака. Вақте омадам, корхонаи ҳамин одам дир омадам, ман то корхонаи ҳамин одам дир омаданам фикр мекардам, ки мо мерем ози ҳамуҷа, махе рӯдаррӯ ҳамин муканак рӯканак мешем, гуфтем гапо занозанда медроем, ё ман ина мекушам, ё ин мана мекушам. Ҳамин хе расчо доштам, мардак бурӣ, чӣ дурӯғ гум, ҳамин ният доштам, гуфтам, мерам, агар ҳамин гапош ранги ҳамун гапҳои чӣ шидагӣ бошам, мезанам, мебурам, мерам раисияш дига. Ҳамин хе расчо доштам. И қатим гуфти ҳамун гапҳо бо доштам, ҳамунҷа чизи чорорам. Ҳамин расчотам ҳамин буд, ки ҳамин заҳрма мечаконам, мебурам. Вақте рафтам, ҳамин одам ай пеш омад, шиш, қати ман гап зад. Бовар мекунен, Аллоҳ шоҳид, ай ҳамун нияте ки доштум ба пеши ҳамина рафтагӣ, ман худам изо кашидам. Хестем, яди гапҳомона гуфтем. Ҳамунҷа бо будан ану қорӣ буду, бо ки буд, чанд кас дига буд, бо якду бародари дигарам ҳамунҷа буд. Гуфтам, биё қатид равем. Гуфтам, не, ман худам тоқа бояд рам пеши вай, бояд тоқа гап задам. Хе будака, омадам, тоқа шиштем, ҳал кардем гапҳомона. Фаҳмидем, ки байни мо да як одами сеюм, гуфти ӯ гапҳо, як ду гапа фитна парфта буда. Тамом, гирифтем, ҳал кардем, решать кардем, шудем гуфти гапҳо бародар то ҳозира. Ина то ҳозира чанд бори дига баъд дигар бодо фавои шудаги байн монда. Лекин бо гуфти гапи худш, агар ҳамин як гапи ҳамин агар метонисти ман кара ку, як корша натонисти ман ихарохи, як корша даже. Як вақт, як вақт дар интернет э бобоҷони хеухе гуфтагим, чанд видеорам карагим. Лекин баъд фаҳмидам, ки таи коса да чанд коси дигай. Гуфтем, биё, лучше ами бора дига гав назанем, бироем, равем. Таи коса да не, и косаи ай ҳама охиронангиаю дар рӯи ин чанд косаи дига буд. Мо ҳамун косаи поёна дидем, рӯ косаҳои болоро, дар рӯи ин истодагӣ косаҳоро надидем. Ба фаҳмидем ҳамаша, ба гуфтем, Аллоҳ ҳамамона барои рост ҳидоят кунад. Тамом, биромадем. Гуфтиу гапо чаъниқ карда ната. Иними темаи Коля тоҷикам михе буд, амихе будака. Занг задам, гуфтум, ке мардаки хуб, чӣ гапа, чия? Вақте ҳама чиро фаҳмондагман, бо уҷа будан одамое, ки рафта будан пеши даёд боша. Агар мисол, ну, чанд бародари дигар рафтан пешид. Ҳамун бародароро пурсидам, ва ёрам ҳами гапи хита гуфтам, ва ё намедонанд, ки ту ба сини ман и гапа гуфтагӣ, ва ё гуфти ӯ гапо, ҳами чизоро фаҳмонданам. Гуфтам, биё, ҳамиҷа чӣ гапе ҳаст, биё, чӣ гав назанем. Да пули Коля Теҷик бояд мана намеқапида. Коля мақсад неправильно расонданаш, бечора, вай хай да дарнай. Нигаҳ ки, Исмоил, ту мана амҷа мисол мегӯем, 100 000 метӣ, ки бира дар маъруф бутӣ, туғрӣ. Манам 100 000-ам биёрам, 100 000 наметӣ, 98 000 ё 95 000 метӣ, 5 000 ё 2 000 ман мехӯрам. Ҳамиҷа ман мешавам хиёнаткор. Ман ҳамин чизе ки доданам, ҳамая ҳамта бурдам, расондам. Наборо бобои лангари акисаш расонд, вай ман акисам расод кардам. Барои ки? Барои бародарм. Баъзе одам мегӯяд, ки шумо дар ҳамин тема ки худтон хуш намекарди. Колия вай бародари мо ҳаст, гарчанде ки ҳозир дар ӯ сахтӣ ҳаст, вай бародар мо. Чӣ чизе гуфта, Аллоҳ шоҳид, мо бахшидем. Чи Рамазон ба наски баробар кард? Вай ақлш ҳамун қай, охи вай ҳамун ақл дора, ҳамун гав зад. Охи, чӣ гум, одаме ки аҳли илм боша, бояд дашном накунад. Вай беақлӣ худша дар мардум нишон, тамом. Вай хами поён гуфтию гапо, моям бояд хаме баробар ди вай дар поён гардем. Ё дигар дальше гав назан. Парвардигор ҳама мо роҳи рост ҳидоят кунад. Исмоилҷон, шта дар сарат бигӣ, бародаро, ҳар чӣ мекунем, ба хотири Худо мекунем. Ҳасбуналлоҳ ва неъмал вакил. Парвардигор моро басанда аст. Ягон паси баландӣ гуфта бошам, бахшиш. Парвардигор моро бахш. Аллоҳ мега: «Ман бахшандаҳоро дӯст медорам, чун худ бахшанда ҳастам». Касе бад гуфта, хетирай, бародар аст, хоҳар аст, ба хотири Худо бахшидам. Шумо манам бубахшед. Дар ягон ҷо, дар ягон комментария бад навишта бошед, душном карда бошам, бубахшед. Одамизотай, на ҳама вақт сарат оромай, қапида метунӣ. Ҳозир ҳамун кадме буд, се чор бор гуфтам, ки як гапи сахте нагум. Вазъияташ тенҷа, мӯи сар буромадаесте, бародарои қанд. Эй, мӯи сараку чанд бародар часпон буромад, алҳамдулиллоҳ, ин чиз резуда. Меброя. Ансорӣ кардак, дидӣ, чӣ? Медунам. Ҳозир ина ки мобайл 0101, бародаро, чандта часпондиян, ҳама меқапшӯи тариш мекунам. Ҳама ина сари ина дина тирошиданаш, ина ба имрӯза бой қабурма, дидӣ, дина им часпондагия. Исмоил, пол инем часпондаги кал буд ко инҷа, ина дина тирошиданаш, ки иҷара бичаспонанд, этоба парер ина иҷа уҷа бо бурмад, ина автоматӣ ҳам амали зур дорад. Ҳақ бояд гуфта шавад. Худованд ҳидоят кунад. Ҳақа дар қиёмат баъд во мекунем. Ношигрӣ ҳақа гуфтанат нахо, ҳақам дар даҳант гуфтӣ. Ман чор низ кардам. Дар даҳан дашном дора, эй мур ба ҳамрӯза. Сарҷамъ боше, бародаро. Худованд. Исмоил гуфти чақчақ. Ватсапи ман, адресҳои мана медонӣ. Ҳам мардак бошӣ, биё, ту дар рӯи ман ҳами гапа гу, ман даҳан медаронам, фаҳмидӣ? Биё, ай пас биё, ай пеш қати ман гавза. Ман медонам, ту бори зуро паси ман чӣ кор кунам. Баъд ими рӯи Бародаро, кнопкаҳои ай болои паси сар мечинанд, дар иҷа мини паси сар полни чиндагие, дар иҷа часпондагие. Я одам нависонда. Парвардигор ҳамаи моро бубахша, бародар. Он нависагӣ, он нависагӣ. Худо нигаҳдор, Исмоилҷон, ҳамаш хуб мешавад. Зинда боши. Худо нигаҳдор. Хуб, салом гу, маъруф. Майли, хуб, Алло нигаҳбон. Салому алейкум. Алло, алло. Бародар, ман дар прямой эфир, ман прямой эфир биром, зангт мезанам, гап мезанам. Исмоил, чӣ ба зуру дар Рамазон намерасад? Суроб Қурбонов, Аллоҳ ҳидоят кунад. Саҳобиддин Қурбоналиев, э бача нависонди. Салом алейкум, акай Саҳоб, чӣ хеле сози хубӣ? Исмоилшо, доруи фарбешавиро аз куҷо бигирем? Ман дорум доруи фарбешавӣ. Дар корхонаи ман ҳастай дорӯи фарбешавӣ. Сарта сиях буд, хӯра, калтаи исодаи сарта сиях буд, хӯра. Астағфирилло. Ака, чӯ орзуи қурутов чӣ нависонда? Ака, чӯ озмуни қурутов мешава? Озмуни қурутов, иншаалло. Салому алайкум аз метрои Дибенко. Метро Дибенко, зинда бошен. Чой ткани нависонда. Чой овози ина, иншоалло, дам мекунам чоя. Як чой дам кунем, а? Чой нағз дам кардем, чой нағз, чой нағз мехӯрем, чойҳои исмоилӣ. Чоя мезанӣ, бас кара мегардӣ. Зинда бошед, мардуми тоҷик. Аллоҳ ҳамаи моро ҳидоят кунад барои рост. Гап тона дорум, шерои наре, ки дар ҳаминҷа суханҳои хуб нависондесен. Шумо беҳтарин инсонен. Иншааллоҳ, ман фахр мекунам, ки мисли шумо бори бародаро дорам, бародарое ки, бародар, хоҳарое ки, бародару хоҳарое ки дуоҳои хуб мекунен, дар корҳои хайр моро ҳамроҳӣ мекунем, дастгирӣ мекунен. Гуфти ҳамун гапо, видеоое ки одамои гумшудагиам паҳн мекунен. Аллоҳ баракати зиндагитон атия. Аллоҳ дар касбу кор, дар пултон, дар ҷонтон, дар молтон баракат тия. Ана, бародарои азиз, бовар кунед, гапто надорам, шумо шерои нарен. Аз Олмон тамошод мекунем, Исмоилшо. Мардуми Олмон, зинда бошен ҳама каса. Мегӯяд: дило, назди касе биншин, ки аз дилҳо хабар дорад, ба зери он дарахте рав, ки ӯ гулҳои тар дорад. Дар ин бозори атторон марав ҳар сӯ чӯ бекорон, ба дукони касе биншин, ки дар дукон шакар дорад. Дар ин гап як шакарчой мекунем. Ба ҳар деге ки меҷӯшад маёр вар косаву маншин. Мега, ки ҳар деге ки меҷӯшад, дарун чизи дигар дорад. Бинолаи булбули дастон ба зери нолаи мастон, миёни сахраву хоро асар дорад, асар дорад. Чароғ аст ин дили бедор, ба зери доманаш медор. Аз ин боду ҳаво бигзар, ҳавояш шӯру шар дорад. Чӣ ту аз бод бигзаштӣ, муқими чашмае гаштӣ, ҳарифи ҳамдаме гаштӣ, ки обе бар ҷигар дорад. Чу обат бар ҷигар бошад, дарахти сабзро монӣ, ки мева нав диҳад доим, дарун дил низ сафар дорад. Оббо, дило, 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 бародаро, бедашном. Эй худо, умрам ба пирӣ мерасад, хорам макун. Эй худо, умрам ба пирӣ мерасад, хорам макун. Ризқу рӯзиям бидеҳ, пеши касе зорам макун. Навҷавонӣ рафт омад, Давраи қоматхамӣ. Навҷавонӣ рафт омад, давраи қоматхамӣ. Пири худ афгор бошад, ҳеҷ афгорам макун. Пири худ афгор бошад, ҳеҷ афгорам макун. Дар ҷавонӣ давлати ман кам набуд аз дигарон. Дар ҷавонӣ давлати ман кам набуд аз дигарон. Бо асои пириям дар кӯчаҳо хорам макун. Бо асои пириям дар кӯчаҳо хорам макун. Хони ман пур буд зи нону неъмати рӯи замин. Хони ман пур буд зи нону неъмати рӯи замин. Пеши дӯсту душманам акнун ночорам макун. Пеши дӯсту душманам акнун ночорам макун. Ана ҷура, хела шеъри, шеъри хуб, шеъри хуб. Салом алейкум нависонда. Во алейкум бар салом. Суфиёни покро ба пока окоп нависонда. Чӣ нависонда? Бира хов кун, турам беномус буда нависта касе. Аллоҳ ҳидоятат кунад. Рав хора, ман тура гардонам. Хов дори, рав хора. Баъд ман тура хов бедор кардам. Исмоил, солҳои пеш саҳро қандчой мехӯрдам. Саҳар қанди сафед, қанди сафед дута мехӯрдем. Бо гохе рӯз яке ман сета медохтум, очам як шапалоқ паси сарамда мезад. Дута хӯр, бас, айта пага бо чӣ мехӯрӣ, мегуфт. Эй, кӯдак будем, ҳамин даётон аста, ҳамин шуморо модаротонам хел қайроқ қати дастотона меша, ки ҳамин ай кӯча ай бозикунӣ меомадум, бегаҳӣ меомадум, худам шалпар шудагӣ, хов дорум. Очам мегуфт: «Дайду омади, ай дайдуги иҷа дро», ба дастора собуни айнагӣ ба даётон аста, айнагиҳои кабуд. Ваҳ, вай собун сӯхтаи дастон даёдум омад. Ай ҳамуҷа ваҷура дастора дадри лаган ҳамихе тар мекарем, местодему ба қайроқсанг, айку қайроқсанг достора тез мекунӣ ку, қайроқ санги хордорак дасторам мешакид. Ҳамон вақто мегӯм, чӣ хеле буд ҳами дастомон кафидагӣ, пирри чирку иним хеле. Ҳами ҳар шаб мешуштан, саҳар мехестем, дасто мерафтем берун бозикунӣ ё мактаб мерафтем, дастомон пирри сиёҳай кафидагӣ иним хеле буд. Ҳозир ҳами кор мекунӣ, на дастот мекафа, на ҳичи. Ҳамон вақт чӣ хеле буд, ҳами даст мекафид сразу. Ба ҳамн қайроқа мегирифт, қайроқати мешакид. Ваҳ, сӯхтаи, вай, сарум сӯхта дадровада ёду зад. Асле каро ята кружки оҳани қад. Кружки оҳани қати бо даст сарат мезад, хап ку, мегуфт. Поко око, гап нест, мехонам кам кам. Салом, Питер, отводный канал. Мардуми отводный канал зинда боше. Худо бигирад касе. Ман ҷурат сағираи чиркинак будида, мега. Э, охи намедонам, ҳамон чирк ай киҷо, ай киҷо пайдо мешуд охи. Ина ҳозир, мисол, як кантар собун мезанӣ, тоза. Ҳамон вақт ҳамон чирк чаркана ай дасто кафидагӣ буд, ҳамин хел меомадум, дастора бо эй лати пиёз, лати пиёз буд ку, линчаи пиёз. Ӯ вақтҳо мочалка пачалка на, мана мочалка қати мешид. Ты, значит, кӯдаки динангинаи мочалка. Ӯ даври мо да мочалки хок буд, сетки пиёз будаку, қайроқсанг. Мочалка, мочалка нав биромада. Ӯ давра ҳами мочалки мо чӣ буд? Сетки пиёз мешаки тала яла буд, месухӣ, баъди саршувид қариб 2-3 саати дига ховуда мебура, сухти талата. Ака Исмоил, бакари мара дизди, амира як зубор намекунӣ, бигем шумо чира бакали чӣ? Кӯдаки аҷоиб даврао буде, бовар ки ҳамин сима симайку, иними як сима, як чархак мекардем, ихи сима қат мекардем, чархак. Ҳамин рӯзи дурост ку, анавай анами ҳайкара ҳайкара, ҳамин ҳози да фикр мекунам, ҳамон қадар мегаштем қишлоқ, се чор круг анами гирди қишлоқ тов мехӯрдем. Эй, анамо симако қати медавидем, пешкунак кара, қафои ҳамо ғирғирак мегуфтемо, гилдирак меган, ғирғирак меган, ҳар чино мегиран. Ай қафои ҳамо ғирғирак мегаштем гирди қишлоқда. Хеле хеле бефарагиву хеле хеле давра буд. Ами дар Инстаграм ҳастам, бародар, медонам, Инстаграм кам кам мега. Як бор як чархаки ҷурама дар даруни канал ғалтондум, нест шуд. Ба сарма очама омад ҷурам, баъд очам қанди сафедаш дод, гирьяра бас кард. Ҳастам ҳамиҷодам, алҳамдулилло. Раҳима Дафарона, ҳастам ҳамиҷода. Не, не, ҷониб ки Ҷоҳилбек, ваҳ, ношигрӣ ному чӣ шуд? Ту нахо ном тамхелӣ мони, Ҷоҳилбек Зокиров, ай Аллоҳ наметарсӣ? Хта ном тамхелӣ мондие, бача. Ном дар одам таъсир мерасона. Ай Аллоҳ тарс, бародар, ном таъдиш кун, мардак, бури кори хуб нестай. Хеле аккаунтат шабин Ҷоҳилбек монда хиша. Як бор як чархаки ҷу фаҳмидам. Ҷавонит рафт, ака, ба ёдит наё. Покон ситам зи ҷабри фалак бештар кашанд, гандум чӯ пок хӯрад захми осиё. Бале, доруи фарбешавӣ ай Тоҷикистон аз куҷош гирем, Исмоилшо? Ай Россия роид мекунам, бародар, дар кор шавам. Нависондаи афсонаҳои калаки Исмоил ҳамаи ҷода ҳаст. Чӣ хеле афсона, бародар? Афсона нест, реальный корора гав задестам ман. Ту дар кӯдакит намекардӣ ҳами хели? Очат задагӣ нестай та ба кружка? Соз бухон, фамилияро нависонда. Охи ина Ҷоҳибек, Ҷоҳилбека, Ҷоҳибекаям хеле карагӣ. Як самбуси хунукай, ҳамин самбуса мана нигоҳ дора, ман самбусара, самбуса мега: «Хе, мана бар гарм ки, бахӯр». А ман боша намехоҳам ай суҳбати шумо хезам, гуфтию гапо. Агар не, ҳамин дурунда микроволновка, ҳамин хел розеткаша мегири, дар свет мемонӣ, як минутак мести, гарм меша, самбусара дар дуриш мемонӣ, гарм меша, мебиёрӣ, ба маззаа кара мехӯрӣ. Не ки ман хушм наметиҳ, ҳамин самбуса мана нигоҳ кара истода. Яке ман ҳамин самбусаро нахӯрда рам ховрам хуб намешавам. Иш шаби рози бечора чашм ба роҳ ки оли Исмоил мебиё, оли Исмоил мебиё. Ана барои ҳамин бояд хӯрдан дар корам. Ина чӣ гуфтем? Гулбаз, намедонам. Самбусаро худ мо намекунем, самбусаҳои дедонӣ, ҳамин наздикӣ да як танур ай, дедон ай, мебандан, ай ҳамуҷа мебиёрум. Як мошина мега рост карам дар кора. Чиз на, рост, инам поён дар номерои ватсапи худ ма. Баъд, ҷура, кӯдак будем, рӯи қишлоқ меган, ами ям байни қишлоқ монда, гандуморо мебурдем, дар ҳамунҷа туп мекардем, туп мекардему ба се чор ҳам мардак аз қишлоқмон аппарат доштан, хеле аппаратҳои гандумхӯронак доштан. Ба меомадан, ба навбат гандумҳои ҳамаро мехӯрондан, гандума мезадан, каҳша ҷудо, гандумша ҷудо мекарданд. Ба то навбату омадан онҷа шавона месудем, бонӣ мекардем. Ман аку мо шав намесудем, то ними шав месудем, ба мо меомадем, акомон месуданд. Мо вақт майда будем, меомадем, фанара, фанарои чиртонак мекардем дар рӯи қишлоқмон, ҷои сарнишевгида каҳ рехтагиам, чиртонак фанарда мешиштем. Фанара медонем чия? Фанарои чиртонак, як тарафшон чиртонак, ҳамхелира меоварем, рӯи ҳамун қишлоқда мешиштем, ҷура, мерафтем чиртонакбозӣ. Ба ҳамин бачаҳои Симиганҷ медонанд, бачаҳои Симиганҷ, бачаҳои Симиганҷ медонам. Ҷура, якта бач, як бародарай, беҳад хая инсони худододай, гуфтиу гапо. Ба, ҷура, вай мезад бура, фанаромона мегирифт ай дастмон, вечно фанаромона мегирифт. Ба ҳавай меомад, медидем шаки омадеста, мехестем, фанароро мегирифтем, ба мегирехтем, вай сур мекард, ами касера ба қаб мекард, фанарша ай дастш мегирифт. Мерафтем, ҷура, бо фанара мегирифт. Агар пагаи ҳели бузо монда, танашда фанар задагӣ буд. Як 14-та буз доштем, дар тани ҳамо ҳели бузомон фанар қатӣ, хеле худораҳматӣ отам чӣ карагӣ буд, девол карагӣ буд, маҳкам кара буд, чуна оғил, ҳамо дуруни оғилда просто говора ҷудо кара будам, бузоро ҷудо. Мақсад, мерафтум, нигоҳ мекардам, ҳеч ка нестай хонада. Нигоҳ мекардам, ки ҳама қафои корша, ами як фанара мезадум, силита мегирифтум, мерафтум бо рӯи қишлоқ, бо фанарбозӣ, бо то ин фанараш гум шудана. Алқа шаттаи хурдагӣ барои ҳам фанарора калдагӣ, ки хар қати пойгара намегӣ. Харора мешиштем, ҷура, ба хори санҷид, ранги ҳами зубочистка, ҳами хори санҷидам, ҳами хори санҷидам мегирифтем, харора мешиштем, ҳами медавондем, ба хори санҷид қати дар бехи гардани хар мезадем, хар хез мегирифт, медавид. Пойга, харо қати пойга мекардем. Кӯҳ мерафтем, ҳезумда мерафтем кӯҳо. Ба, ҷура, мерафтем аюсуха. Ман ҳезум карда наметонистам, рости гапа гӯ, ман ҳезум карда наметонистам, ҳами ҳамсоёмон медонам. Мерафтем, хай, ва ё ҳезума мезадан, ман ҳезумои ваёро мекашидам, то ҷои ҳезум айдакунира меоварам, ҷура, ба ваё ман дам ҳезум, хай, барои кашиданам як дарзаӣ медодан ма ҳамашон. Бо харда бор мекардем, ҷуро, меомадем. Як хари сафед доштем, ҷилош ҳами рехта рехта мерафт, ҷил хар ҷил карда наметонистем қасос. Аввало да гудак будам да вақт. Давраҳои кӯдакӣ давраҳои зур буд. Ака Исмоил, модар дар, бале, алҳамдулилло, ҳаста. Мемири Қурона бомӯзи, Исмоил. Алҳамдулилло, меомӯзум, бародар. Намедонӣ, чизеро намедонӣ, гап назан, бародарҷон, илтимос. Занг зан дар Ватсап, ӯ қадар аҳли илмӣ, дарсим те, ёдум те, ёдум те, омӯзум, бародар. Ина устоди ман мешӣ. Ина биё, ту мана ҳарфи Қуръона хонданша омӯзон, ман туро устод мегӯм. То гапи безеб гуфтанам омӯзон, ёдум те. Ман алҳамдулилло метавонам хонда, бародарҷон. Бо омӯхтан хуб нест, шояд ту аҳли илм бошӣ. Гапи зиёдтӣ нанавис, ёдум те, занг зан, фаҳмон ман. Эй, аҷоиб давро буда. Як рӯз, ҷура, дар кӯча ҷанг шудем, сангшапак қати бачаҳои кӯчаи Усуна. Бо ами кӯчи мора кӯчи Чиқонӣ мегану кӯчи бо мо бачаҳои қалла будем, территорияи қалла мегану, бо усу бо як кӯчи дигаи Чиқонӣ. Ва ё бисёрӣ буданд, ва ё моро мезаданд, ҷура, ва ё бисёрӣ буданд. Баъд бисёрӣ ҷанг, талпаҷанг, талпаҷанг шудаги. Ягон бор кӯдакитонда камоноро нукшуда мехча задагӣ будем, ами хел нукошуда мехча задагӣ будем, сими сафед қати симои визиални қати тов додагӣ будем, ами хел. Камоншапак мекардем. Вақт пистолети дракон нав биромадагӣ буд, амо кадомое ки яка ҳами оилаое ки боли мени созтар будан, бачаҳошонда пистолети дракон харида буданд. Вақто касе пистолети дракон ё велик медошт, ай ҳама ҳами знаменительный буда, шефи группа буд вай. Ҳама метарсида вай. Пул медодем ша ё семечка мехаридем, як бор великшда свор мешидем, и қагай мекардем, меомад ай дастмон мегирифт буд. Аҳаёду намера. Ақла семечка харидагӣ бошад, велик шаи қак ҳай карагим омад, велика гирифтанӣ шуд, гирехтум велика ҳай кару гирехтум ки давидам дайроб карама, ам задараки. Ай аймо як сол калон буду бача. Магазинчи буд, аму оташ я магазинча карагӣ буд қишлоқ. Ана ҷура амунҷа магазинчи буд, велик дошт. Бо ай магазини худаш семечка мехаридем ша, великша кам тарак ҳай мекардем, меомад ай даст бомбо мегирифт. Велика те гуфт ки надодум ша, гирехтум ки ай қафон сур каран дайрок. Ай великам кудак чи хел сах ҳай кара наметони ки гирехтум ҷура ки ай қафом омадан дайрок каран, қапидан ай тори велик ғалтондан, ҳам задан ма ки бисёрӣ. Ва ҷура ҷанг мешидем, талпа ҷанг аки давом ша гӯш ки ҷура. Эй сангшапак мекардем, тирезои ҳамсоёро мезадем, ҳамаро мешикаст. Ай усуваё айси мо қариб як 15-20 кас ваё буданд, як 15-20 каси дига мо будем охи ваё ай у пари о, мо ай пари о. Сангшапак тирезои ҳамсоё мезад, мешика, мебуромаданд. И ҳақорати чи ҳар дега хона як одам ба сара меомад. Мегирехтем, мезаданд санго қати тирезао мешикаст, шифиро. Вақт тиника кам буд, шифир бисёр буд, шифир. Шифирора ҷура мезадем, ҳамаша мешикасте. Афсонаҳои бемаънеи бас. Саъдулло Саидов чӣ дурӯғ гуфтам, бародар? Айсонда Шварценеггер буда инеки. Шварценеггери хок будам, як ҳар рӯз лат мехӯрдам. Шварценеггер лат мехӯрда. Ба он вақт видео биромадагӣ буд, видео нав нав биромадагӣ буд. Видео мерафтем хонаи онҷа як бачи амам да гӯем. Бачаш бо ҳамсину соли мо буд, наверии амам гӯем да, ҷурамон буд. Хонаи аввай мерафтем, ҳезум мешикастем, севои ваёро мечиндем, кору бори хонаи ваёро мекардем, ба видеошона гирён мекарданд, кино мемондан, кино тамошо мекардем. Барои инмо як кино тамошо кардан, ҳама кору бори хонаи ваёро мекардем, ба гуфтиу гапо мешистем, як видеоро як киноро тамошо мекардем. Бо кино мечаспид, коғази сафеди албома меоварем, лентара тоза мекардем ё пул қати лентара тоза мекардем. Ба и даврҳо даврҳои тиллоӣ буда. Нависонда як бор свиданияравита гап зан. Эҳе, иша намегӯ. Иша намегӯ, и даврҳоро да ёду набиёр. И даврҳо даврҳои бо зури зур буд. Ту мана зиқ кардӣ, ишави дроз ман зиқ мешум бо. Ту як давраеро қапиди ҷура ки и давра бо давраи зури зурай. Аввалин бор ошиқ шудан. Ишқи аввалинтон да ёдтон ҳастай? Давраҳои ҳами синфи ҳафт, шаш, ҳафт ҳами хелида. Ишқи аввалин эй ба нағз медидем аки ба таври хидмон бо. Мактубнависӣ 8 марда Не. Алло, ва алайкум ассалом. Не, не, вай бобои лангария. Не, не, вай дигар Сомонафтора меги, Сомонафто. О, вай монанд айдаман, не ки ман вай нестам. Вай дига одаман. Намедонам, ман қати вай ягон бор гав задагӣ нестам. На номерша, на номерша дорум, на қатиш ягон бор гав задагим. Ма не, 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 ман нестам. Вай Сомонафто ном дорам, ман Исмоил Тоҷикам. Я бачае ку мошин соз мекунад, чӣ ном дорад? Сомонафто. Ҳавай дама монанд ай, мӯи сараш чих чих, вай ам ки мӯи сари ҷайрасих дора, ҷайрамӯ. Маъруф авария када. Биё, ҳамин бачаро удалить кунем, ки гапҳои безеб нависониста. Ҳами Ҷоҳилбека, Ҷоҳилбека удалить кардем. Кадоме дашноми безеб менависона, кадоме дашноми безеб менависона, удалить ш кунем, барои ки настроение ро вайрон мекунанд. Чӣ гуфте, бародаро? Ҳамин кадомеш гапҳои ноҷо нависондага, удалить ш кардам ба хотири гапҳои безеб. Иҷа занҳоан, хоҳароан, охир ту ахмақ, нахоҳам хел нависонем. Ба ҷура, ман як модари 58-солаям, дар ёдам ҳаст, ки дар варақ сурати дастмона мекашидему роӣ мекардем. Наклейка. Ба ҷура, суратҳои ҳиндиски Шоҳрухан, Салманхан, бояд таи дига Айшваря Рай буд. Дар пушти картинкаҳои аваё менависондем салом, фалон, фалон, бо чанд шеъри дига ана менависондему мактуб мекардем. Бо ба таври худмон варақда мактуб мекардем, менависондем, дурим мактуб да мемондем, ба роӣ мекардем. Эй, аҷоиб давро буд. Ба шатахриёша намегӣ, бо ба қабхириёша намегӣ, заданоша намегӣ. Не, ҳамин хеле задагиан ма барои и Олга саволи безеб дод. Ҷура, даврои безеба да ёди ман овард. Дар ёди ман саволҳои безеба овард. Мӯи сара дурозиша намегӣ, мӯи сара дарозиша. Бобо, касе ҳаст эшиноса мана? Ҷими. Аҷаб даврое буд. И бобо кӣ боша? Ин рӯзоро ҳама ҳаётш аз сараш гузарондагиа. Заданое мекаранд, ман айрӯи ҳами корон. Вах, худо худша ки бахша ӯ рӯзоро, ӯ короро. Вой, ам қалат хӯрдагим. Не, ман дарсгирез, ростӣ гап, набудам. Ман ҳамин қариб гирья мекардӣ нависон. Хатома меёфтанд, ҳамин кор мефармонданд ма, ки агар кори гуфтагишонро намекардум, мегуфт: «Ҳози Мактаб мерам, директора мегум, дар лилинка мебурорам. Моро дар лилинка гуфти гапо ёрдам мекарду, дар пилинка мезадан бола, ана вай ёрдам мекард. Аҷаб давраое буд. Аслан гирем, ҳамин кӯдакӣ худаш як давраи беҳтарина. Давраҳои мо дар чиликаи шлёпкаи якчилика набуд. Ин шлёпки якчилика ӯ рӯзако биромадагиай. Ӯ вақт шлёпки чӣ буд? Ӯ вақт бутӣ буд, бутӣ. Мӯзара мебиридан, ранги шлёпка мекардем, мепӯшидем. Бутӣ мепӯшидем, мактаб мерафтем, мӯза мепӯшидем, мактаб мерафтем. Ман лишби дар деҳа калон шудагиам. Давраи кӯдакӣ ман давраи ҳамин солҳои гушнагиҳо да буд, ҳамин солҳои 2000-ум, 99, 2000-ум. Шояд баъзеҳотон мумкин дар ин солҳо зиндагитон тенҷ буд, тенҷ гузаштагиай, вале зиндагиҳои мо дар ҳамун время, гуфти ӯ гапо, дар ҳамун время е ки кӯдакиҳои мо буд, дар ҳамун вақтҳо зиндагиҳои мо шол ба мисли зиндагиҳои баъзеҳо тенҷ шудагӣ набуд. Мо, мардак, бори чӣ дурӯғ, мӯзарам пӯшида мактаб рафтагиам. Қатъи навери амам барои як мӯза ҳами задагӣ аймам. Наму навери амам, ки худо раҳмат куна, отама як мӯза дар ман харид, як мӯза дар вай. Баъд ҷуро мӯзара ман чӣ хеле пӯшидим, мактаб рафтум, мӯзаи худма пӯшидим, рафтум, ки мӯзаам дарид, мӯза ҷура шикоф шуд. Омадум остак хони ва ё омадум, ки дар хонашон ҳеч ка нестай. Мӯзаҳои даридагиро буроварам, дар ҷои мӯзаҳои нав мондуму мӯзаҳои нави вая пӯшидум, гирехтум, омадум хонамон. Пагаҳиш ҷура навери амам беҳад вай бузбала буд, ганда буд. Навери амам ҷура дар ҳамин раҳ, ами пеши мактаб болотар хона як ҷурамон, ҳамун наздикида буд хонаи як хештавори дига, хонаи бобои ино. Ҷура дар ҳамун даҳани дари хонаи аваё қапид ман барои мӯза. Мӯзаро ҷура айфон кашид, гирифтаку дар ҳамун пеши ҳамун хонаи ҳамун бобои ино мӯзаро ҷура айфон кашид, гирифту ҳами хезат ба ба ҳамун бобои ҷурав. Як мӯза гирифт айхона, як патинкаи кандагӣ дигара бо айхонашон гирифт, оваран, ҷура мӯзаро додам, пӯшидуму ба рафтам хонаи сашкашон, не, хонаи акаи Шарафшон, хонаи Шараф, бобои ҳамсимонайку ҳамунҷара. Ба ҷура эй, аҷоиб давра. Ба як патинки иқа гиря карам, гиря карам, хестим, ба як патинки кандагира пӯшидим, рафтим хона. Бо ба рафтим, мӯзаома бо айхонашон гирифтим, ҳамун мӯзаҳои кандагима гирифтим, бо рафтим хона. Ҳамин Лутфулло Одинаев, худат пат, ту муханнаси, кунте пунте нашида бошӣ, пат, бадбахта бигавзаниша. Ҳамин пат чӣ хеле бошанд, ақл доре? Шумо чӣ нависондесен, тупой? Ҳамин беақл ша удалить карагимон хуба. Ака нависонда, самокатбозӣ мекард ё бечора, дилум месӯзам. Шлёпкаи м дар ёд дорӣ? Шлёпкаи чӣ? Шлёпкаи ме, шлёпкаи меш чӣ хеле буд? А, шлёпкаи м, о, дар ёдум аста. Фаҳмидим, чира гуфтаси, фаҳмидим. Эй, давраи кӯдакӣ давраҳои зур буд. Математикаро дӯст медошти? О, муаллими математ дӯст намедоштум, не, ки акаи худам муаллими математика буд. Акам, амакбачам, амакбача мегем мо, ака мегем, амакбачам муаллими математика буд. Амқа математикада сахт гирифтагӣ буд мона, ки ман буд. Не, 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 дар пеши хонаи амири камазис не, хонаи худораҳматӣ Ашур. Касе ҳасти аз Симиганҷи, ба фикр медонӣ ама чира чи хонаи худораҳматӣ Ашур. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату, бародар. Ҳамун адреси мӯйсарчаспон куҷода? Бобоҷон нагуфт. Канали Бобоҷон дуроен, адресош нависондага. Чилик дангал бозӣ мек чи? Чилик дангал мо набуд, ҳамин бозии чилик дангала мо намекардем. Хар доштӣ, нависон. О, ягон бор ай хунукӣ гиря кардагӣ, ака? 10 боро. Салому алайкум, ҳама каса сози. Як бори дига давраи кӯдакӣ биёя, давра апа даю дастай мана барои оле ҳаминҷо. Олга як гапи зур нависод, да, ҳаминҷа нависод, ки мисол даври ошиқиё, даври ана ошиқиё даёд дастай, гуфт, у давра да ман беҳад давраи вазбина гузарондагӣ. Апа медора, даёд дастай, апа мара чӣ хели задагиа дар пеши хони худат, дар ҳамин даҳани дари хони ту зада будам ку. Ҳамин хе задан, ман дар кинои ҳиндӣ одам ҳамин хе намезанам, задан ҳамин хе осмон дар ранги туп мепари ку, анам хеле шидагим. Ина и апа шоҳиди зинда, дар даҳани дарвозаи ҳамин апа задаги, ба хесту гирехту сур каран, ма бурдан, гуфти гуфт, сур каран, гирехтум, рафтум, ба ҷо шудем. Рафтан акаи калонима гав задан, акаи калонимам задагиай ма барои кором ки бе ягон бор бузчаронӣ рафтагӣ, ҳар ҳафт навбати пода умрум, гуфти гапо, ба ҳамн навбати пода гузашта. Сумка надоштӣ, дар салафан дафтарума китобомо мегирифтем. Ягон хар сувор шудагӣ, бародар? Э, ман ай сағири қишлоқум худум, чӣ хел хар сувор шудагӣ? Гаранги ту я ҳаёт даму ку пушта, гуфтию гапо, рӯзмон ба подавонӣ гузаштагиаю, ба бузчаронию, ба говчаронию ам хеле қатӣ. Аҷаб даврҳое буда. Ина бо гушна мондум, ҳамин кӯдаким да ёдум мезана, гушнагиҳои кӯдакимам да ёдум мезана. Несондай ҳози бачаи аката мезанӣ? Не. Несондай чуа дилам намешавад. Не, хак, барои ягон коршон мезанам, ҷанг мекунам шоно, лекин барои имина, барои ҳамин коршон накардам, ҷанг накардам шуда. Насиҳат мекунам, мефаҳмонам шоно, лекин ҷанг не. Аламота овардем. Несон, салом алайкум, сози, брат, билет дар, бародар, барои билет дар Ватсап нависон. Аҷаб даврое буд. Мешава, бародарҷон Маҳаммад Раҷаб, Маҳмад Аюб Назаров, мешава, бародар, бизнес кара. Ягон одама гражданствоша мегирӣ, пей авайда оформ мекунӣ, ягон тоҷики худмон қати кор мекунӣ. Раҳош бисёра, главный ҳаракат кунем, гуфтю гапо, хезен, ҷумонен худонам, я кросс давен, иқа иқа исуси ҷумонен, гифтотона ҳуй кунен, меша ҳамаш, ҳамаш меша, главный ҳаракат каран. Несонда чанд сум да сар карди корам? Хайна, аки чизоро гуфтан на дар кор нест. Ина ман шуморо ҳеҷ вақт дар як рӯз чанд сум пул кор мекунен, дар ягон кас нагӯен. Кидатам шуден, банкротам шуден, ягон касда нагӯен. Чанд сум бурд карденам, ягон сумда нагӯен. Алҳамдулилло, ҳамашда алҳамдулилло шукр кунен. Барое ки нигоҳ кун, шумо чанд сум кор мекунен, вақте гап мезанен, дига одам ё шуморо мепурса, шумо гап мезанен, вай ниятиш дига чия, чашмат мегирад. Мумкин нияти вай ай ҳисси бахилиш мепурса, ай ҳисси мисол як чиз мепурса. Наген. А когда боям доден, банкрот шуден ку, наген ягон вақт, барое ки ҳеҷ кас фикри шуморо намекунанд. Ай банкрот шудани шумо ягон кас хирсан зиқ намешаванд, наоборот, хирсанд мешаванд, зиқ не. Фаҳмиде? Барои ҳамин бурд ва бохт дар дасти инсон худша, дар дасти Аллоҳай, дар дасти Аллоҳай, ва инсон худаш сабаб шудагай ва бояд. Ланкабозӣ мекардем, ланкабозӣ мекардем, лекин ҳамин чилик дангала мо намекардем. Мардум бисёр менависанд, мо ҳамин чилик дангал намекардем, фаҳмидӣ? Хай, майли, ҷиноятло и бобо касе ҳаст, мана мешинохтам. Аллоҳ нигаҳбонтон. Э, зинда бошем, бародаро. Нависонда: Исмоилҷон, бачаҷон, чашм нарасад, иқа бисёр мехӯрем. Нависондаи: ҳамаш гузашт. Ин давраҳоро фикр кунӣ, танҳо ба ёд меорӣ, механдӣ. Гушнагирам буд, нафаре ба дигаре кор надошт, ҳар кас ба кори худаш мерафт. Ҳозир корро накарда тӯҳматат мекунанд. Ман ҳам ба ёду мебиёрам, як як зиқ мешавам. Зиқ нашав, апа, наоборот, хурсанд шав, ки ҳам давраҳоро гузарондагӣ, иншааллоҳ, подош дора. Гурга кайки ҷоши ҳамун гурга худаш чӣ хеле соз. Фикр кун, бобо, рости гап, нашинохтум. Шинохт, маълум ай, ки мешиноси манаву неким. Охи, бобои чандта як муаррифӣ кихта камтарак. Фирдавс соз шуд кам кам. Фирдавс ки? Фирдавс, о, алҳамдулиллоҳ, кам кам соз шуда. Ранги баноз тема мекунӣ. Банозш ки ай тахтахак мекарда, тихтиха, кихкихако, тахтахак не, кихкихако. Қатимон калон шуди, нависонда. Зинда бошӣ, бародар. Ака, бобо ба медонистагӣ ман бобо бисёр аёхи кадомиши беҳад давраи зур буд, давраи тиллоӣ буд, тиллоӣ, давраи тиллоӣ. Бачагиам мега ку. Бале, фирфиракбозӣ. Э, фирфирак ба фанер мекардему, хамир, фанера мешикастем, коғаза ду тарафи хел қат мекардем. Хоб, ду тараф қат мекардем фанера, хамир қати клей мекардем коғаза дар таниам фанеро, як чӯи ҷоруб ба нуш кушта мехча мезадем, медавидем, хел фирфирак тов мехӯрд. Ту ай Симиганҷӣ? Бале, ман ай Симиганҷи. Бегаҳо ба ҷошавак мекардем, мега. О, Исмоил, Исмоилҷон, рогатка дошти? Рогаткара нагӯ, айрӯи рогатка шаттҳои нахӯрдагиам, айрӯи рогаткаам қаззадагиам. Ки рогатка бисёр хонагиҳо барои рогатка бозӣ мезаданд, наметавонист, мезаду шишаҳо мешикаст. Бозор рафтӣ, чӣ хеле ҳисоб кардӣ? Чира мегуфта боша? Бозор рафтӣ, бозор рафтӣ, чӣ хеле ҳисоб кардӣ, мегам. Эй Исмоил, бо натарси. Ай чӣ метарсам? Аллоҳ ҳамаи зиндониҳоро мушкилишон осон кунад ва тезтар ба озодӣ буранд, пеши падару модарошон биёшанд. Омин. Саломат бошӣ, бародар. Омин. Аллоҳ ҳамаи зиндониҳоро озод гардонад ва ба назди падару модар омадана насибшон кунад. Либосхарӣ чӣ хеле нависондай? Э, Исмоил, бо натарси, нависон. Бозор рафтӣ, чӣ хеле ҳисоб кардӣ либосхарӣ? Да ёдам неста и гапш бо. Имсол ҳамун себдиздита бугӯ. Ягон бор туби ба носки кардагӣ духтарора барои бозии Победаро дизе? Эй, ҳар рӯз, ҳар рӯз медизидам, ҳар рӯз барои ӯ туп шата мехӯрдум. Фаррухи Қурутобам хешотона ё ҳамсоятон? Не, вай ай Симиганҷ, ай Симиганҷ нестай ӯ Фаррух, ай дига нависонда. Ай Симиганҷ киро мешиносӣ? Ман худам ай Симиганҷам. Касе ҳаста ай Симиганҷ гавзан мешиносам, ҳамаша мешиносам. Қариб Симиганҷа ҳами мумкин як 90 фоизша, 99 фоизша мумкин шиносам. Ҳамун 1 фоиз дигарам ҳам пацанои ёш ёша мумкин нашиносам ӯро. Исмоилҷон, ман модари 58сола бо апам 68сола мега, то Исмоила набинам, хобам намебарад. Кампирак барои ту телефони калон харида. Зинда бошӣ, модарҷон, хуш ба ҳолум. Ин қадар модарои тоҷик мана дӯст медоранд. Аллоҳ, Аллоҳ ин меҳру муҳаббаттона кам нагардонад ва Аллоҳи нозанин моро дар роҳи рост гардонад. Модаро, вақте шумо менависонед, ки Исмоилҷон, бачам, тамошот мекунем, чӣ мекунем, бовар кунем, ку роҳат мекунам да худам хеле. Оли меган, ай Исмоил, ай интернет чӣ чанд сум кор мекунӣ? Меган, ку ман пул кор намекунам ай интернет, не ки миними дуои модаро барои ман миллион места, миллион. Фаҳмидӣ? Исмоил, хов надорӣ? Хов мерам, оле гапат надорам. Акам созай? Алҳамдулилло, алҳамдулилло. Носки расход мекардӣ беҳад. Ҷаворӣ бисёр дар зиндонам, ман навозод шудам. Аллоҳ ҳидоят кунад ҳамаро ба роҳи рост ва Аллоҳ зиндониёро осон кунад. Фирӯз ай Симиганҷа мешиноси? Акай Фирӯзи Ниёза мегӯй? Фирӯз ай Симиганҷ чанд тай? Кадом Фирӯзша медонӣ? Не, 70% бугӯ. Мардак борӣ медонам, бисёри мардуми Симиганҷа мешиносам. Акай Исмоил, сози, хуби, саломатӣ хубай? Ҳама каса созем меша, алҳамдулилло. Хоб, мо мардуми Овигарм дар тарафҳои Чашма як 10 сол зиндагӣ кардем. Раҳмат ба мардуми тарафи Ромид, бениҳоят мардуми хубанд. Мардуми Чашма, хона обод бошед, зинда бошӣ. Хоб, машаалло, муборак боша. Салому алейкум аз теппаи Самарқанд, ду аз ҳафт. Мардуми Самарқанд, зинда боше. Соат 2:46, мо кор даем. Э, зинда боше, мардум. Кадомет кор кардисен, коротона кунем, ба умеди ман бо бекор наше. Кадомет пага кор да бере, хезе, хов раве. Э, бача, хезе, хов раве. Пага кор да, хов да мемонен, бо мана ҳақорат накунем, ба умед кор мондем гуфта. Як рӯз шав то саҳара дар эфир шишту гав задум. Саҳари авиҷа як одам э гуфт: «Гӯш кун, ба умед тай кор сур карад». Ба гуфт: «Чӣ хелӣ?» Гуфт: «Ҳамин шаби роз дар эфири ту шита, саҳар хов да будем, обед хестем, рафтем ҷои кор, қабул накард, гуфта рави ирӯз ҷавоб». Ман гуфтам: «Хайна, ба шарофати эфири ман ирӯз дам гирифтӣ». Ака Исмоил то соати яга хов мена. Акат сафар дора? Иншаалло, бале, акама, иншааллоҳ, ки ният дорем, мегем, сафар равонаш кунем. И бародар касе ҳаста, ки хушрӯ мешиносам моро. Ният дорем амихе. Ака, Иркутск рус шуд? Иркутскда мега рус шуд. Саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Ма пагоҳ бегом кор охранникӣ мерам. Насиб, иншааллоҳ, ман ин выходной қурутобхӯрӣ мебиём. Гап нест, биё. Хай, аку ин мардум ку ёшанд, мара бугӯ, хов ку охе. Ман модари калонсолам, Исмоилҷон, ба касбу коратон Аллоҳ баракат диҳад. Фазолат ҳамроҳем, наврӯз комментарии шуморо хондум ман. Модарҷон, Аллоҳ баракаттон диҳад. Суханҳои хуб хуб нависондем, хондум, бо ҷавобам гардондум дар суханотон. Аллоҳ баракаттон диҳад, модарҷон. Модарое ки мана тамошо кардесен, эҳтиром мекунед, сину солтон ба ҳамсину соли модари ман мешавад. Баъзеотон мумкин ай гуфтиу гапо ай модарои морам калон бошен. Ина эҳтиромтон дар ини миҷа даст пеши бар эҳтиромтон мекунам. Аллоҳи нозанин меҳру муҳаббаттона кам нагардона ва дуогӯ бошен ҳама вақт. Бале, Низома мешиносум, бародар. Ҳайси миган мега, Низома мешиносӣ? Бале, мешиносум. Ака Исмоил, сози, хуби, саломатӣ хубай, ҳама каса созем, падару модар созай, фарзандо хубанд, алҳамдулилло, ҳама хубанд. Акатон куҷо сафар дора? Сурайё Раҳмонова, насиб. Ака, як чӣ пурсум, ай Озон телефон заказ кунам, боварӣ ҳастам ё Озон? Намедонам, рости гап. Худо ҳамаро ба ҳамин ҷоҳо насиб кунад, омин. Бобо, нависон ки худат. Ака Исмоил, сози, хуби, саломатӣ хубай, ҳама каса созен, падару модар соза, фарзандон хуба, алҳамдулилло, ҳама хубанд. Исмоилҷон, барои чӣ комментҳои мада ягон лайк намепартоӣ? Гап нест, лайк мепартом. Море Сашка созай? Созан, нағзан. Дар Тоҷикистон буд омадани манда. Вақти намози дили шаб шуд, ду ракат намоз бихон. Гап нест, бародар, эфира мекушем, мере мехонем. Ман ҳозир дар корам, охрана, рӯз хоб. Исмоилҷон, хобум. Исмоилҷон, гап нест. Нафароне ки мегӯянд чанд сум кор мекунӣ, пула дидагӣ нестанд. Мо барои пул меҳнат мекунем. Мо дар рӯз шуд, баъди бомдод телефонро гирифтум соат 7:49. Гап нест, апашка. Исмоил, ба фикрам, рӯзона хоб рафтӣ, барои ҳамон хоб надорӣ. Қатит кор мекунад, қатит кор мекунад нависонда. Кира мегуфта бошад қатит кор мекунад? Саид Муртазоро мегӣ, додар ман? Одамо ҳақорат мекунанд, ман зиқ мешавам. Киф ай, ака, аҳамият натеҳ. Бобо, қатит кор мекунад нависонда. Чӣ нависонди, нафаҳмидам. Қатит кор мекунад. Салом аз Ижевск. Ижевск зинда бошед. Новый телефон нависондагӣ. Салом алейкум, ака, аз шаҳри Иркутск. Қурутоб хӯрӣ, бирем, қурутоба арзон мекунӣ? Гап нест, мекунам. Исмоил, чоя фаромӯш накун, бунӯш. Сашка не, вай дар Тоҷикистон ай. Сашка, акай Садриддин дар Тоҷикистон ай. Вай акай дамо, мо Сашкаш нагӯем. Эй бача, соат чанд шуд, эй? Медонам, зинда бошед. Салом алейкум, ака Исмоил, дар ҳаққам дуо кун. Дар аэропорти Душанбеам, ҳозир парвоз мекунам Истанбул. Дуо кун, ака, дар ҳаққам. Бобоҷон медия, Аллоҳи нозанин сафарта бехатар кунад, соқу саломат ба манзилу маконта рафта расӣ, ба ҷое ният мекардагӣ рафтагӣ расӣ. Худованд дар корут баракат я, дар пулут баракат я, дар молут баракат я, дар умру ҷонут баракат я, роҳати зиндагита бинию. Худованд осмони софи беғуборро насибат гардона. Соқ саломат рави расӣ, дар под хор назана, бо соқу саломат ба назди ана падару модарта, ба назди хешу ақрабо, ба ватана бо гашта омадана насибат гардона. Эҳтиёт кухта, бобоҷон. Э, ту зиқ мешавӣ. Кампира ки апаи ман мега, қандум баланд мешава, ага Исмоил ягон гап биган. Салом алейкум, пашми таната нишон. Астағфириллоҳ. Э бача, Фаридун Ҳасанов, ҳами ту пашмхараки чӣ? Ту чо мекунӣ пашми тани мана? Беақли ту. Исмоилҷон, Аллоҳи меҳрубон аз ту розӣ бошад, омин. Ин қадар хушчақчақи, баъди намози ними шаб хоб мерам. Гуфтам, дар чақчақҳои ту хобам парид. Бачаҷон, баракат ба касбу корот, омин, омин. Манам хезум, эфира кишм. Правильно, удалить кун нависондай. Чира удалить кунам, Фаридуна? Ҳоли удалить ш мекунам. Ҷурраи ҷонӣ ака тай нависондай. О, зиндаву сарбаланд бошӣ нависондай. Салом ай посёлкаи Наврӯз. Мардуми посёлкаи Наврӯз зинда бошен. Акай Фирӯза мегӣ, ай посёлки Наврӯз Фирӯза мегӣ ё ки ай акай Фирӯза гӯй дар Питера? Акай Фирӯза гӯй, вай бародара. О, ба сари хито омадам. Абхазия, мардуми Абхазия зинда боше. Ҳамо боборо гӯ ки мега, сари ман вайрон шуд. Рост мегам, бобо худта шинос ка, сари ман вайрон шуд, мега ку Фаридуна. Э, бача, ахора накунед. Исмоил, ман дар корум, шуморо тамошо дорум. Ҳамиру ман ахир ай кор суру мекунам. Э, апо, зинда боше, ба худо, апо, гап надорум. Ана эфира мекушем, коротона кунем. Манам хезмром хона, соат 3 шуда. Ман соата нав дидум, соат 2:53 шуда. Мехезу меро, хоб меро, ки баса ирӯзашда. Ҳамин чоя як кружки дигарам мерезем, ҷуро чоя бераҳмша мезанем. Ин чоя бераҳмаш. Вай бачаи ама мешуд. Садриддин ама бачамонай, худо раҳмат кунаша, вай ама бачамонай. О, як рӯз чоят безеб буд, хӯрдику. О, чой нахӯр, ки дали гап мезанӣ. Зода, чой нахӯр, мега, ки дальше гап мезанӣ. Рост мега, ин касе ҳаст, мешиносам. Мода соат 4:54 шуд, чой нахӯр, ки дальше гап мезанӣ, мега. Хоби хуш, амак, чоя бераҳмаш, гап нест. Касеро уволить кунанд, марҳамат, ресторани Исмоилҷон бере, биёй, ҳаминҷа ҷамъ мешем. Сашка баъд чӣ бад нест. Соат дар Южный Сахалин 10:54 шуда, шумо нав хоб мекунӣ. Исмоил, бира хорав, иншолло мере, хоб мерем. Ака, алло нигаҳботон, ҳазор раҳмат, хеле суҳбат кардем. Ин эфир эфири зур шуд. Аввалаш чақчақ, байнишда ӯ модар дуромад, иқа зиқ шудем, гирья кардем, гуфтиу гапои ана ғамои дилмон биромад. Бо ина охиришда бо суҳбат зур шуд, чақчақ шуд ҳама тарафа. Ба ҳамин хотир ман дорум хонае гаранги туи. Сашка, ба ёд аст? О, ба ёдум аст, ай бобо, ба ёдум аст. Э, ту хона надорӣ, фақат дар кафеи, мега. Дорум хонае, гаранг. Илоҳо, ҳаётатон ширин шавад. Омин, омин, бачаҷон. Хай, бугӯ, аку хор. Алло нигаҳбонтон, хобҳои хуш ҳаматонда. Ака Исмоил, билет, бародаро, барои билет пагаҳ нависонем. Пага билета мебинем, мегумтона. Чӣ гуфтед? Панотон ба Алло, рафтем. Гушна шудагиёт равен, ягон чи хирем, ба хор равен, хоб доштагиёт гуфти уга бо барвақттар хор равен, шутоби саҳар барвақттар хезен. Наҷм тиҷӣ, дар панои Алло, зинда боше ҳама каса. Эфира мекушем, панотон ба Худо.